Мо ва шумо ин лаҳза тамошо мекунед шабакаи моро. Алҳамдулиллоҳ, зинда ҳастем, ҳаёт ҳастем ва Аллоҳ таоло барои мо боз насиб гардонд, ки тавонем ин моҳи шарифи Рамазонро низ рӯза гирем ва шабҳояшро зинда дорем ва дуо ва ибодат кунем. Дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, мухлисони барномаҳои мо, дар меҳмонии барномаи имрӯзаи мо бародари мо Соҳроб Одилён ҳастанд, хатмкардаи донишгоҳи Мадинаи Мунаввара, факултаи ҳадиси шариф. Шуморо хуш омадед мегӯям. Хушбахт бошед, саломат бошед. Домло, имрӯз барномаи мо, чуноне ки мо пештар гуфта гузаштем, дар бораи закот аст. Яке аз мавзӯъҳое ки ҳамешагӣ мо ёдрас мешавем ва алалхусус дар моҳи шарифи Рамазон. Ва соли гузашта ҳам мо дар ин мавзӯъ як барнома бо шумо доштем. Ва дар бораи ҳамин закот барои мо маълумот мегуфтед, домло. Худаш ҳамин закот гуфта чиро дар назар доранд ва чист закот бо ибораи осонфаҳм? Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Алҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳ ва ала олиҳи ва асҳобиҳи ва ман валаҳ. Закот яке аз рукнҳои дини муқаддаси ислом аст. Яке аз поя ва асосҳои дини муқаддаси ислом аст ва ҳамсояи намоз дар Қуръони Карим аст. Дар 82 мавзеъ Аллоҳ таоло закотро ҳамсояи намоз зикр кардааст. Намозро барпо доред ва закотро адо кунед, гуфта. Ин далолат ба аҳамияти закот мекунад. Закот дар луғати араб ба маънои сабзиш, барои он ки моли закотдиҳанда месабзад, ва як маънои дигараш ба маънои пок кардан. Ҳам молро аз ифлосӣ пок мекунад, ҳам соҳибашро аз гуноҳ пок мекунад ва инчунин моли ӯро месабзонад ва соҳибаш ҳам месабзад, ба маънои муваффақ мешавад. Аз ҳамин калимаҳо гирифта шудааст дар луғати араб ва дар истилоҳи шариат баровардани моли махсус аз шахси махсус дар замони махсус ба шахсони махсус, ки мавзеи шарҳи ин дигар китобҳо ҳаст. Мо дар ин бора васеъ суҳбатҳое дорем. Домло, закотро ба кӣ медиҳем? Яъне ба кӣ бояд закотро инсон диҳад? Тақсимоти закотро Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло бар зиммаи пайғамбар ё бар зиммаи фаришта ё бар зиммаи уламо ҳавола накард. Тақсимоти закотро Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло аз болои 7 табат осмон худ ба уҳда гирифт, ки ин далолат ба муҳим будани ин шахсиятҳо мекунад, ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло чӣ хеле ки дар як ҳадисе омадааст дар сунани Абу Довуд, ки санадаш мақоле дорад, вале маънояш дуруст аст. Ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки инналлоҳа таъоло лам ярда биҳукми набийин ва ла ғайриҳ. Аллоҳ таъоло розӣ нашуд ба ҳукми пайғамбаре ва на ба ҳукми ғайри пайғамбаре дар масъалаи садақот, яъне фи садақот, ҳатто ҳакама фиҳа ҳува, ҳатто Аллоҳ таъоло худ ҳукм кард. Фаҷаззаҳа саманията аҷза, яъне ин шахсиятҳое ки сазовори гирифтани закот ҳастанд, инҳоро ба 8 қисм тақсим кард. Яъне Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло масалан агар закоти гӯсфанд ё закоти тилло ё нуқра, инҳоро агар гиред, Аллоҳ таъоло дар Қуръон тақсимот накард. Нагуфт ки масалан гӯсфанди шумо ба 40 адад расад, шумо як гӯсфанд медиҳед, нагуфт, балки ҳавола ба пайғамбар кард. Ва ма атакумур расулу фахузуҳ, ҳар чизе ки пайғамбар овард гиред. Ва ман ютиъир расула фақад атаа Аллоҳ, касе ки итоати пайғамбар кардааст, дар ҳақиқат итоати Аллоҳ кардааст. Яъне ҳавола ба суннат кард. Яъне гов, чӣ қадар гов дошта бошед закот медиҳед. Дар Қуръон ба тафсил баён наомадааст. Дар Қуръон муҷмал Аллоҳ таоло моро амри ба адои закот кард. Лекин ин Тафсилоташро ҳавола ба пайғамбар кард. Ё чӣ хеле ки дар дигар ҷойҳои Қуръони Карим Аллоҳ таоло мегӯяд ки фасъалу аҳла зикри ин кунтум ла таъламун, агар шумо намедонед аҳли илмро бипурсед. Дар бисёр масъалаҳо Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дар Қуръон ом сухан кардааст, вале фаҳми на ҳама ба он мерасад. Масалан, мисоли оддӣ барои ҳамин масъала, себ оё ҳалол аст ё ҳаром? Як оммиро мепурсем, оммӣ Қуръонро медиҳем дар дасташ, хонда мебарояд ки калимаи себа дар Қуръон намеёбад. Мегӯяд ки ман нафаҳмидам ки дар Қуръон себа Аллоҳ таоло на ҳаром гуфтааст, на ҳалол. Бинобар ин Аллоҳ таоло фасъалу аҳла зикри, шумо вақте ки намедонед аҳли илмро бипурсед. Аҳли илм медонад. Ҳамин оят ҳаст дар бораи Қуръон, дар бораи себ масалан дар Қуръони Карим ҳаст, дар сураи Бақара Аллоҳ таоло мегӯяд ки ҳар чизе ки мо аз замин барои шумо сабзонидем, барои шумо ҳалол кардем, бар фоидаи шумо аст гуфт. Себ ҳам аз ҷумлаи ҳаминҳо ҳаст. Фаҳмидед? Яъне инро Аллоҳ таоло номашро нагирифт, лекин масалан ангур, хурмо, анҷир, зайтун, ин меваҳоро номашро гирифт Аллоҳ таоло. Ҳар чизе ки масалан ба омади гап, ҳар чизе ки, ҳар мевае ки, ҳар таоме ки Аллоҳ таоло номашро гирифтааст дар Қуръон, ин далолат мекунад ки онҳо фоидаҳои зиёд дорад аз он мева ё таомҳое ки ҳалол аст ва Аллоҳ таоло номашро нагирифтааст. Масалан, зани Фиръавн дар Қуръон зикр шудааст, ё ҳазрати Оиша, дар бораи ҳазрати Оиша 13 оят ё 18 оят аст, лекин номи Оиша дар Қуръон нест. Ягона номи зане ки дар Қуръон зикр шуда ҳазрати Марьям аст. Ҳамин гуна Аллоҳ таоло ба закот амр кард, лекин ба тафсилоташ моро ҳавола ба суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам кард, аммо дар масъалаи тақсимоти закот не. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло худ аз болои 7 қабат осмон тақсим кард ки закотро ба ин, ба он, ба онҳо диҳед гуфту. Ин далолат ба муҳим будани ин масъала мекунад ки Аллоҳ таоло бар уҳдаи худ гирифт ва ба касе ҳавола накард, то инки касе бале бале 8 гурӯҳ одамҳо. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дар сураи Тавба гуфт ки иннама ссадақоту лилфуқарои валмасакини валъомилина алайҳа валмуаллафати қулубуҳум ва фи рриқоби валғоримина ва фи сабилиллаҳи вабни ссабил фаридатан миналлоҳ валлоҳу алимун ҳаким. Дар як оят Аллоҳ таоло ин 8 гурӯҳро баён кард. Иннама ссадақоту, албатта садақаҳо мурод закот аст. Садақаҳои нофила иҷозат аст. Бисёр суол мешавад ки ба кофир садақа дода мешавад, ба масалан шахси насронӣ ё яҳуд ё бутпараст садақа дода мешавад, гуфта мардум мепурсанд. Садақаи ом, садақаи нофила иҷозат аст, аммо масъалаи афзал ба мусулмон диҳам ё ба кофир диҳам, ин дигар масъала аст. Кадомиш афзал ё дар кадом ҳолат ба кӣ додан афзал, ин дигар масъала. Лекин инҷо вақте ки Аллоҳ таоло иннама ссадақоту, албатта садақаҳо гуфт, мурод закот аст, садақаҳои фарзӣ. Иннама ссадақоту лилфуқаро, ин иннамо дар луғати араб услуби ҳасру қаср, яъне ғайри ин 8 гурӯҳ одамҳо ба ягон кас дода намешавад, фақат ва фақат ба ҳаминҳо дода мешавад. Закотро дода намешавад, дода намешавад. Чӣ хеле ки ҳоло агар мо ин 8 гурӯҳро баён мекунем, 8 сифатҳое ки дар касе ёфт шавад закот мегирад. Баъд аз ин агар фурсат шавад баён мекунем он одамое ки агарчи ҳамин 8 сифат дар онҳо дида шавадам, онҳо бо закот намегиранд. Барои чӣ? Барои он ки онҳоро дар дигар ҷо шариат манъ кардааст аз гирифтани закот. Фаҳмо? Иннама садақоту лилфуқаро, албатта закот фақат барои фуқаро гуфт. Фуқаро ҷамъи калимаи фақир, яъне аз ин 8 гурӯҳ аввалини инҳо фақир аст. Вақте ки Аллоҳ таоло фақирро ба пеш гирифт, ин далолат мекунад ки аз ҳама муҳтоҷтарини ин 8 нафар, 8 гурӯҳ фуқаро ҳастанд. Фуқаро ҷамъи калимаи фақир. Фақир он шахсе ки чизе надорад. Дар луғати араб қафр гуфта як чуқурие ки дар замин кофта шудааст ва ҳеҷ чи надорад, ҳамонро Қафр мегӯянд, яъне фақр. Фақир шахсе ки чизе надорад ё инки чизе дорад ва ба нисфи ҳоҷаташ мерасад. Мисоли оддӣ: як инсон соҳиби оила аст, 5 фарзанд дорад масалан, ва дар як моҳ мӯътадил агар сарфу харҷот кунад 2000 сомон барои ӯ лозим аст. Лекин даромади ӯ 800 сомон аст ё 500 сомон аст ё 200 сомон аст ё даромад надорад масалан, монанди як масалан пирамарде ки фарзанд надорад, як кампир пиразан дорад масалан оилааш, дигар на фарзанд дорад на ягон кас дорад ки ба инҳо нафақа кунанд, ягон ҷои даромад надорад, фақир, чизе надоранд. Яъне инҳо фақир ҳастанд. Дар як моҳ ба 2 нафар масалан 500 сомон сарфу харҷот доранд, лекин даромад надоранд. Инҳо фақир ҳастанд. То ҳамон замона фақир ҳисоб мешавад ки даромаду баромадаш нисф бошад. Масалан баромадаш яъне сарфу харҷоташ 2000 сомон, даромадаш 1000 сомон, ин фақир аст. Агар 1001 сомон ки шуд даромадаш ва харҷоташ ки 2000 сомон шуд, аз нисф ки гузашт аллакай ба мартабаи мискин мебарояд. Мискин аз фақир дида доротар. Бинобар ин Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло гуфт ки ва амма ас-сафинату факанат лимасакина яъмалуна фил-баҳр, аммо ин киштӣ бошад аз они мискинҳо буд, гуфт дар сураи Каҳф. Ин киштӣ аз они мискинҳо гуфт. Ин далолат мекунад ки мискин киштӣ доштааст, мошин дорад масалан, баъзе мол ва ҳол дорад, вале даромади ӯ ба сарфу харҷоташ мувофиқат намекунад. Даромадаш масалан 1600 сомон, баромадаш 2000 сомон, яъне ки 400 сомон дар як моҳ барои ӯ намерасад. Мо ва шумо дар бораи ба 8 гурӯҳ тақсим шудани онҳое ки ба соҳиби закот ҳастанд, яъне ки ба онҳо бояд закот супорида шавад, суҳбат доштем ва яке аввалашро домло барои шумо нақл карданд ва иншоаллоҳ боз давом медиҳем. Домло, мо суҳбатро метавонем ин лаҳзаҳо давом диҳем. Бале, Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло масорифи закотро ба 8 гурӯҳ тақсим карда гуфт ки иннама ас-садақоту лилфуқарои вал-масакин. Албатта закот фақат барои фақирҳо ҳаст ва барои мискинҳо ҳаст. Гуфтем ки фақир он касе ки яъне аз нисфи кифояташ камтар даромад дорад ё инки умуман даромад надорад ва сарфу харҷот дорад. Мискин он одаме ки даромадаш аз баромадаш камтар аст, лекин аз нисф зиёд аст. Масалан агар 2000 сомон сарфу харҷот дошта бошад ва 1010 сомон ё 1100 сомон ё 1500 сомон ҳатто 1900 сомон даромад дошта бошадам, ин мискин аст. Мо ба фақиру мискин чӣ гуна закот медиҳем? Масалан як фақир дидем ки як фақир ҳаст, мӯи сафед аст, як нафар зиндагӣ дорад. Мепурсем ки дар як моҳ чӣ қадар сарфу харҷот доред? Мегӯяд 500 сомон барои ман кифоя аст. Хоб, барои ин аз ҳама закоти зиёд ба 12 моҳаш дода мешавад, яъне 6000 сомон закот дода мешавад то инки як соли оянда дар зиндагӣ танқисӣ накашад. Ё як мискине дидем ки 2000 сомон баромад дорад ва 1100 сомон даромад дорад, масалан 900 сомон ҳар моҳ барои ӯ намерасад, қарздор мешавад. Хоб, дар як сол дар 10 моҳ 9000 сомон ва 1800 дигар, яъне 10800 сомон дар як сол барои ин намерасад. Аз ҳама зиёдаш ҳамин қадар закот дода мешавад. Ва ин далолат мекунад ки барои чӣ фақат як сола закот медиҳем, яъне ба як соли оянда кифоятӣ кунанда, барои он ки соли оянда ё инки ин шахс закот диҳанда мешавад, аз Аллоҳ мепурсем ки мусалмонҳоро беҳоҷат гардонад, ё инки масалан вафот мекунад, ё инки агар дар ҳамин ҳолаташ бимонад, бо аз закоти соли оянда дода мешавад. Барои ҳамин фақат то як соли оянда дар зиндагиш барои азоб накашиданаш аз закот дода мешавад, барои фақир, барои мискин Ба қадри ҳар як фақир, фақире масалан фақире ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, хона дорад, масалан аз падараш мерос мондааст, хона дорад. Сарфу харҷоти ин фақир аз як фақире ки дар Аврупо дар хонаи иҷора зиндагӣ мекунад фарқ мекунад. Як иҷора пулаш 2000 евро аст масалан. Як фақир ҳамроҳи 10 фарзандаш зиндагӣ мекунад. Албатта ин фақир аз он фақир фарқ мекунад. Ба ҳар як фақир ва ҳар як мискин ба қадри худаш муомила карда закот дода мешавад. Ҳамон нафаре ки закот медиҳад домло бояд ки масалан пулаш маблағаш ба закот расидааст ва маблағи зиёд аст, метавонад ки ба 2 нафар ё 3 нафар тақсим карда закоташро диҳад ё ин ки пурра барои як нафар дода шавад? Агар дар деҳа, дар шаҳр ё аз ҳама як шахсе ёфт шуд ки аз байни 8 гурӯҳ ба закот муҳтоҷ аст, иҷозат аст ки тамоми закоташро ба як кас ҳам диҳад. Вале як одам, чӣ хеле ки гуфтем, агар мискин бошад, фақат 12 моҳ, 12 моҳи ояндаро ба назар гирифта закот дода мешавад. Агар ҳар моҳ 1000 сомон барош норасоӣ бошад, 12000 сомон закот дода мешавад, халос. Аз ин зиёд дода намешавад. Бинобар ин он бародарҳое ки хона месозанд, хонаҳои серошёна, миллионер ҳастанд, яъне оддӣ карда гӯем миллионер ҳастанд онҳо. Ба закоти мардум хона медиҳанд. Ин хато ҳаст. Барои чӣ? Як хона масалан камтаринаш $10000 аст. Оё сарфу хароҷоти ин банда 10000 сомон аст? Ин як $10000 аст. Ғайр аз ин он хона таъмир надорад. Ин барои хӯрду хӯрокаш боз фақирӣ мекунад. Фаҳмидед? Барои ҳамин закот ба хона, баъзеҳошон 4 хонагӣ, 5 хонагӣ, он хонаҳое ки ба савдо намерад ку, дар ошёнаҳои панҷум масалан агар хонаҳои белифт бошад, ё умуман одаме ки закоти хона метиҳад, як навъи гурехтан аз закот аст, як навъи халос хӯрдан аз закот аст. Яъне ба камбағалҳо хонаҳои 5 хонага, 4 хонагаро медиҳанду ба як додани нархи фурӯш ҳисоб мекунанд, $100,000, $150,000 ҳисоб мекунанд ва аз закот тарк мекунанд. Ин нодуруст аст. Барои он ки $150,000 ё $100,000 ё $50,000 ба як мискин додан нодуруст аст. Ин як дар ҳолатҳои масалан танг, масалан дар як хона 4 мард ҳаст, ҳамаш масалан фақир бошад, ба балоғат расидагӣ ҳаст, масалан ҳар яки онҳо муҳтоҷ аст, яъне ин хел ҳодисаҳо кам аст. Барои ҳамин хона закот додан нодуруст аст. Бояд пули нақд закот диҳанд. Ин як навъи гурехтан аз закот аст, халос хӯрдан аз закот. Аз он хонаҳое ки чандин сол аст ба фурӯш намерад, ҳамаҳое як илоҷ карда халос мехӯранду закотро додам гуфта соҳиби ҳисоб нест. Яъне ки нодуруст аст. Ин қавли марҷӯҳ аст, қавли заиф аст. Яъне закоти додаи онҳо аз ҳисоби ҳамон хонашон қабул намешавад. Дуруст фаҳмидем шуморо? Акнун дар масъалаи қабул албатта илми ғайб аст, лекин қавли ҷамоҳири уламо ин кор нодуруст аст. Вақте ки касе нодуруст мегӯяд, яъне ки намеафтад мегӯяд. Барои чӣ? Барои он ки мо бояд барои як мискин фақат сарфу хароҷоти яксолаша диҳем. Ҳоле мебиёд ибни сабил, мусофир, як одам дар Макка масалан пулу молашро гум кардааст дар замонҳои қадим алалхусус, бояд барои ӯ то ба хонааш расидан мол медиҳем, аз он изофагӣ намедиҳем аз пули закот, чун вай дар шаҳри худаш шахси пулдор аст. Мо фақат барои ӯ то расидан, яъне ин закот ҳадду ҳудуд дорад, аз ҳаддаш зиёд намедиҳед. Вақте ки хона медиҳед ба як фақир, аз ҳадди худаш зиёд медиҳед, ҳам ва ҳам бо мақсади халос хӯрдан ки ҳаст, нодуруст аст ин кор. Хулоса фаҳмо шуд. Домулло, дуюм гурӯҳ гуфтем фақир ва баъд аз он мискин, мискин мешавад ва гурӯҳи сеюм ки дохил мешавад? Сеюм Аллоҳ таоло мегӯяд ки вал-омилина алайҳа. Омилина алайҳа инҳо шахсиятҳое ҳастанд ки закот ҷамъ мекунанд. Инҳоро масалан дар замони Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам вақте ки закот фарз шуд, Ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам баъзе шахсиятҳоро омили закот таъйин карданд, вазифадор карданд, монанди Ҳазрати Умар, монанди Ҳазрати Абӯмӯсои Ашъарӣ. Бисёр саҳобаҳоро ба ҳар як кишвар, ба ҳар як деҳа масалан вазифадор мекарданд, ки закоти онро ҷамъ кунанд ва ин шахсиятҳо рафта ба хонаҳои мардум ва ба саҳроҳои онҳо рафта закотҳои онҳоро ҳисоб мекунанд ва аҳкоми закотро ба онҳо баён мекунанд, ки аз фалон миқдор мол фалон миқдор шумо бояд закот диҳед. Хулоса ҷамъ мекунанд ва баъд инки ҷамъ шуд боз ба шахсҳои сазовор тақсим мекунанд. Яъне барои чӣ ба онҳо дода мешавад? Чунки онҳо маош надоранд. Яъне инҳо агарчи бой бошанд ҳам барои инҳо аз моли закот ҳамчун музд дода мешавад. Барои чӣ? Барои онки инҳо закотҳоро аз мардум ҷамъ мекунанд ва боз ба камбағалҳо тақсим мекунанд. Имрӯз ҳамин гуна инсонҳо мавҷуд ҳаст, вуҷуд дорад имрӯз? Дар ҷойҳои мо кам аст ин хел шахсҳо, аммо масалан дар дигар кишварҳо муассисаҳои хайрия ҳамин вазифаҳоро ба дӯш гирифтааст. Дар баъзе кишварҳо воқеан аз ҷониби масалан давлатҳои исломӣ омада ҷамъ мекунанд, баъд ба фуқаро. Масалан инҳо бисёр беҳтарин шахсе ки ба роҳ монд Умар ибни Хаттоб розияллоҳу анҳу, халифаи мусулмонҳо, Умар ибни Абдулазиз, ҳатто чунон закотро аз мардум гирифта ба соҳибонаш медоданд, ки шахсе намонд то охири хилофаташ ки ман закотгир гӯяд. Яъне агар тибқи маълумоте ки баъзе иқтисодшиносон гуфтанд, агар ҳамаи мусулмонҳо закоташонро дар вақташ бароранд, ягон фақир намемонад дар байни мусулмонҳо. Бинобар ин баъзе уламо гуфтанд, ки маштака фақирун илла мин тақсири ғанӣ. Вақте ки як камбағал шикоят кард, як фарзанд як камбағал шикоят кард, донед ки ин аз камбудии бой аст. Тақсири ғанӣ, тақсири шахси сарватманд. Яъне ин далолат мекунад, ки сарватмандҳо закоташро дар вақташ надоданд. Агар ҳама медод, ягон камбағал шикоят намекард. Бинобар ин дар замонаҳои гузашта бузургони мо бисёр инро ба ҷоҳои худ сарф карданд, хушрӯ истифода карданд, ҳатто мардумро беҳоҷат карданд. Ва имрӯз баъзеҳо гуфтанашон мумкин ки домло он давра давраи хилофат буд ва яъне халиф доштем, ки масалан ё закотро ҷамъ мекард, имрӯз надорем ва мо имрӯз масалан аз закот додан даст мекашем. Онҳо гунаҳкор мешаванд ё не бо гуфтани ин гуна суханҳо? Не, албатта гунаҳкор мешаванд. Ин закот то рӯзи қиёмат боқӣ аст. Ин закот рукне аз рукнҳои дини муқаддаси ислом аст. Омилин алайҳо набошанд, яъне он шахсиятҳое ки закот ҷамъ мекунанд ва ба сазоворнаш медиҳанд набошанд. Худи соҳиби мол вазифадор аст, ки закоташро ба шахсони мустаҳиқ ба ҳамин 8 гурӯҳ ёфта тақсим кунад. Агар худаш натавонад, ба як шахси амонат нигаҳдор, ба як шахси хиёнаткор не, яъне чашмаш сер, инсоне ки масалан вафодор аст ва инсони амонат нигаҳдор аст, ба он медиҳад ва мегӯяд тақсим кун ба ҷойҳои муносиб. Хеле ки дар замони Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мардум оварда ба Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам медоданд ва Паёмбар алайҳиссалоту вассалом ба соҳибонаш медоданд, ба шахсони муҳтоҷ медоданд. Шахсони муҳтоҷ ғолибан омада дар назди аҳли илм дарди худ, шикояти худро метавонанд карда ва на ба ҳама пулдор наметавонанд карда. Баъзе инсонҳо фақир нестанд, мискин нестанд, валекин ба сари онҳо мусибат омадагӣ аст, мушкилӣ омадагӣ аст, қарздор ҳаст, инсонҳои обрӯ доранд. Инҳо наметавонанд ба назди як сарватманд рафта агар каме ору номус дошта бошад, масалан аз онҳо закот талаб кунанд. Биёед ба ҳамин мавзӯъ баргардем, домулло. Биёед, гуфтем фақир якум, дуюм мискин, сеюм он нафароне ки закотро ҷамъ мекунанд ва биёед чорумаш гузарем, ки аз чорум нафаре ки закот ба вай дода шавад. Чаҳорумини онҳо валмуаллафати қулубуҳум, онҳое ки қалбҳошон бо додани закот ба ислом гарм мешавад. Ва инро баъзе уламо мегӯянд, ки дар замони мо нест, ин фақат дар ибтидои ислом буд, мегӯянд. Аз ҷумла Имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ. Муаллафати қулубуҳум он шахсиятҳое ки ислом агар закот диҳем ислом қабул мекунанд, ё инки нав ислом овардан агар аз закот диҳем қалбашон ба ислом гарм мешавад. Ва баъзе уламо мегӯянд ки ин гурӯҳ дар замони мо нест ва баъзе уламо мегӯянд ки ин боқӣ аст. Яъне агар ҳамин хел инсонро ёфтем ки ба сабаби додани мол қалбаш ба ислом гарм мешуда бошад ва ислом қабул мекарда бошад, медиҳем мегӯянд. Баъзе уламо намедиҳем мегӯянд. Барои чӣ намедиҳем? Мегӯянд ки ислом беҳоҷат аст. فمن شاء يؤمن ومن شاء فليكفر. Касе хоҳад имон биёрад, касе хоҳад кофир шавад. Ислом он замоне ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба онҳо закот медоданд, мардум кам буд. Дини ислом пайдо шуда буд, медоданд мегӯянд. Яъне иҷтиҳоди уламо аст. Яъне ки ин ба мисли нест ки домулло, чун мардуми оддӣ бисёртар тамошо мекунанд, мегӯянд ки шояд ин бо пул додан, яъне харидан, яъне пул додаву харидан, яъне шояд ин гуна маъни дод карда шавад. Ин гуна фикр мекунанд. Акун баъзе инсонҳо буданд ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам барои онҳо закот медоданд, аз моли ғанимат медоданд, ҳатто ба Абу Суфён ва ба баъзе саҳобаҳое ки нав ислом қабул кардан буданд баъди соли фатҳи Макка 300 шутур доданд ба як нафар. Бале. Яъне хеле маблағи калон. Як шутур агар $5000 бошад, 1.5 миллион доллар мешавад. Ба як одам дар пул доданд. Барои ки вай нав ислом оварда буд, барои дилашро гарм кардан. Ҳамин хел. Лекин акнун воқеан он олимҳое ки ҳол дода намешавад гуфтанд, инҳо ҳам қавлашон яъне аз ҳақиқат холӣ нест. Гуфтанд ки касе хоҳад ислом қабул кунад, касе хоҳад кофир бимонад, ҷазояшро мегирад. Яъне ин ислом дини маҷбурӣ нест. Мо ислом ҳоҷат надорад ки одамҳо мусалмон шаванд. Касе мусалмон шавад бар фоидаи худаш, касе кофир шавад бар зарари худаш. Барои ҳамин намедиҳем аз закот ба муаллафату қулубиҳим гуфтанд. Лекин дар масъалаи муаллафату қулубиҳим, яъне дар ҳар як асру замона, дар ҳар як ҳодиса олимҳоро пурсида мешавад. Масалан, як одам ба як кофир закот доданӣ ҳаст ё ба як мусалмоне ки вақте ки пул дода шавад муҳаббаташ нисбати ислом калон мешавад. Яъне ин муаллафату қулубиҳим шахсе ҳаст ки мусалмон бошаду фақиру мискин набошад. Агар фақиру мискин бошад, аз ин тоифа мегирад закотро. Лекин ин фақир нест, мискин нест, бой ҳаст. Лекин муаллафату қулубуҳум ҳаст. Муаллафати қулубуҳум яъне шахсиятҳое ки қалбашон ба ислом улфат пайдо мекунанд, гарм мешавад, моил мешавад. Агар ҳамин хел мо чӣ хел мефаҳмем? Ин гуна инсонро чӣ хел фаҳмида мешавад? Барои ҳамин ин ҳодисаҳо ҳодисаҳои айн ҳисоб мешавад. Бояд пурсад аҳли илмро. Ман закотамро ба фалонӣ доданӣ ҳастам, ба он хотир гуфта мақсадошро баён мекунад. Агар он олим фатво диҳад ки бале, яъне фалонӣ ба муаллафату қулубиҳим дохил мешавад, гӯяд дохил мешавад. Ин шахсҳои оммӣ наметавонанд ҷидо кунанд. Хеле хуб. Ин қисм гурӯҳи чорум. Қавли он олимҳое ки гуфтанд ки ин дар замони мо нест, гуфтанд ин қавлам қувват дорад. Яъне нест, ин хел одам нест гуфтанд. Яъне агар ҳозир боз ҳашт гурӯҳ, ду гурӯҳаш нест дар замони мо айни ҳол. Ҳатто мешавад гуфт се гурӯҳаш, мешавад гуфт чор гурӯҳаш нест. Асосан аз ин ҳашт гурӯҳ ғолибан се гурӯҳаш дар байни мардум фаровон аст. Биёед мегузарем ба қисмати панҷум, гурӯҳи панҷум, чун савол дар бораи ана ҳамин қисмати гурӯҳи чоре ки шумо гуфтед боз зиёд аст, яъне зерсаволҳо. Аммо чуноне ки шумо гуфтед имрӯз ки шояд нест, аз ин хотир мо як канор гузорем, ба гурӯҳи панҷ гузарем. Гурӯҳи панҷ кист? Гурӯҳи панҷум Аллоҳ таоло мегӯяд ки ва фир риқоб, ва дар ғуломҳо. Яъне на ба ҳамаи ғуломҳо, қавли саҳеҳ, ба ғуломҳои мукотаб. Ғуломи мукотаб он ғуломе ки хоҷааш ғулом мусалмон аст, якум шарташ. Дуюмаш ин аст ки хоҷааш, соҳибаш гуфтааст ки масалан $20,000 ҷамъ кун, биёр ба ман супор, худатро харида озод кун. Ин одам аз мардум пул ҷамъ карда истодааст то инки худро харида аз ғуломӣ озод кунад. Бале, ба ин шахс закот дода мешавад. Лекин ин дар замонаи мо айни ҳол нест. Лекин дар охири замон бо пайдо мешавад, чун дар замони Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам то дирӯзҳо ин чиз буд, то 100 соли наздик буд. Ҳатто дар замонаи мо ҳам дар баъзе вақтҳо пайдо мешавад ва аз байн меравад. Бинобар ин айни ҳол уламо гуфтанд, ки нест. Вал-ғоримин ва фир-риқоб, яъне шахсиятҳое ки ғулом ҳастанд ва онҳо бо соҳибонашон ақд навишта карданд, ки агар фалон миқдор пулро оварӣ, туро ман озод мекунам. Барои инҳо закот дода мешавад. Баъзе уламо мегӯянд, ки асирҳои мусулмонҳо, масалан дар ҷанг мусулмон дар зери кофирҳо асир афтод ва онҳо гуфтанд, ки бар сари ҳар як мусулмон 10,000 дода мегирӣ, гуфт масалан. Дар ин сурат аз закот дода онҳоро аз асорат озод кардан иҷозат аст, ҳамчун амал кардан ба ҳамин оят мегӯяд, чун дар дасти кофир асир аст. Агар дар зиндонҳо бошад, масалан дар зиндонҳои ғайри мусулмон кофирҳо бошанд ва мусулмон бошад ва шояд ҳамин гуна харида мешуда бошад, ин ҳам иҷозат аст? Яъне ки маблағ ба ин ба ҳар як одам, ба ҳар як ҳолат алоҳида мепурсад. Албатта дар ин корҳо, яъне озод кардани шахси зиндонӣ аз зиндон камтар фарқ мекунад аз озод кардани ғулом. Магар агар як мусулмон дар дасти кофирҳо зулман дастгир шуда бошад ва туҳматан, шояд яъне ягон олимҳоро мепурсад, агар ба ҳамин фатво диҳанд. Фатво чист? Фатво ба як масъалаи айн, бар як масъалаи шудагӣ аз асл берун баромада фатво медиҳад. Масалан гӯшти хук аслан ҳаром аст, лекин як олим мегӯяд, ки барои ту то рӯзи фалон фалон миқдор хӯрдани гӯшти хук иҷозат аст, масалан. Ин фатво ҳаст. Яъне мо фатво надода истодаем, мо фақат аҳкоми шариатро баён карда истодаем, ба мардум оятро тарҷума ва тавзеҳ дода истодаем, равшантар карда истодаем. Чунки як оят аст, бубинед, мо ҳоло як соат дар ин оят сухан карда истодаем ва дар ҳаққи дар тафсири ин оят мешавад даҳҳо соат суҳбат кард. Бале. Ин як оят аст, як одами оммӣ агар хонад чизе намефаҳмад аз ин. Бале. Барои ҳамин мо ва шумо баёни шариат аст. Алҳамдулиллаҳ, шумо инҷо ҳастед, барои ҳамин осон мекунед, барои осон фаҳмидани мардуми оддӣ. Ва гуфтем ин гурӯҳи 5 аст. Гурӯҳи 6, гурӯҳи 5 биёед як бор дигар кӯтоҳтар карда гузарем. Гурӯҳи 5 он нафароне ҳастанд, ки гурӯҳи 5 ва гурӯҳи 6 яъне айни ҳол, яъне ки вуҷуд надоранд. Яъне вал-муаллафати қулубуҳум ва фир-риқоб, ғуломҳо ва он кофирҳое ки ба додани мол ва маблағ қалбашон ба ислом гарм мешавад. Ҳамин ду гурӯҳ олимҳо дар замони мо нест гуфтанд. Шояд оянда бо пайдо шавад. 4 ва 5. 4 ва 5. Шашум? Шашуминаш вал-ғоримин, онҳое ки ба қарз афтоданд, яъне қарз онҳоро ғалаба кард. Ва аслаш ин шахсе ки байни ду қабила сулҳ андохт ё инки байни ду шахсият сулҳ ҷорӣ кард ва дар байн қарздор шуд, яъне ба қарз гирифтор шуд. Ва баъзе уламо қарздорҳоро ҳам ба ҳамин калима дохил карданд, гуфтанд касе ки қарз ӯро ғалаба кардааст, қарзе ки сабаби қарз сабаби шаръӣ бошад. Яъне барои чӣ қарздор шудӣ гуфта пурсем, барои он ки як мошини 200,000 доллар харидааст, барои ҳамин қарздор шудааст. 5,000 пул дорад, 195,000 доллар қарз гирифта харидааст масалан. Ин одамро наметим закот, барои он ки қарзаш дар зарурат нест, ё қарзаш ба сабаби қимор бохт аст ва аз қимор бохтанаш қарздор шудааст, намедиҳем. Ё аз банк хона харидааст барои рибо, ё мошин харидааст, ин кори ҳаром кардааст, бо Аллоҳ таоло ҷанг эълон кардааст вақте ки рибо гирифтааст, мо ба ин закот намедиҳем. Яъне исроф набошад. Сабаби қарздорӣ чи аст бародар гуфта мепурсем, гуфт ки барои он ки як хонаи 1 миллион доллара сохтам, 800,000 доллар қарздор шудам, гуфт наметем закот. Мегӯям ки хоната фурӯшу, як хонаи арзонак хар ба 200,000 долларе ки дорӣ, муносиби худат харӯз, мо ба ту закот наметем. Чӣ хел як мусалмон дар болои кардон хоб мекунад, дар хаймаҳо хоб мекунад, як мусалмон дар ин хонаи 1 миллион доллара хоб карда бо закот мегирад? Не. Яъне сабаби қарзаш исроф набошад, ғайри шаръӣ корҳо накарда бошад. Мисол ҳаст барои ҳамин дар замони Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба кӣ ҳамин гуна ба ҳамин гуна закотгиранда тааллуқ дошт? Масалан, як шахсе буд дар замони Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, Салама ибни Сахр розияллоҳу анҳу қарздор шуд ва қарзаш ҳам яъне ҷиҳати шаръӣ дошт, яъне воқеан мискин буд, фарзандон дошт ва дар он кишвар ки зиндагӣ мекард ягон шахс аз ин дида фақир набуд. Баъд Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам тамоми қабилаи Бани Зурайқро амр карданд, ки ҳама закоташро ба як нафар диҳад, гуфтанд, то инки ин аз қарз барояд. Ва қарзаш ҳам яъне додани масалан каффора буд, каффора буд, каффораи рӯза, рӯзаро шикаста буд, бояд ба шахс мискин таом диҳад. Надошт, надошт ки диҳад, яъне қарздор шудааст. Ин бояд 60 рӯз рӯза дошта наметавонист, ғулом озод карда наметавонист ва бояд ки сеюмин роҳ бояд ба шахс мискин таом диҳад, лекин маблағ надошт. Баъд қабилаашро амр карданд, ки ҳама закоташро ба ҳамин диҳад, то инки ин қарзашро ба мардум диҳад. Яъне ин бояд ба шахс мискин таом диҳад, дигар илоҷ надорад. Барои ҳамин ба як нафар амр карданд, ки ҳама закоти худро оварда диҳад. Ин ҳадис дар Муснади Имом Аҳмад аст. Ин далолат мекунад, ки мешавад ки закоти як кишварро ба як нафар диҳем, агар ҳамин хел тақозо кунад, яъне воқеан ҳоҷатманд бошад. Хеле хуб. Гурӯҳи ҳафтум, гурӯҳи яъне ки ин валғоримин, яъне ки қарздорҳо, қарзашро гуфтем дида мешавад. Агар қарзаш дар исроф набошад, сабаби қарзаш масалан як офат омад, офат омаду масалан моли дигарҳо ҳам дар хонаи ин буд ё дар мағозаш буд, моли ҳама сӯхт ва дар натиҷа ин ҷавоб ба ҷавобгарӣ кашида шуд, масалан қарздор шуд ба сабаби офате ки аз ҷониби Аллоҳ таоло омад, яъне ки узри шаръӣ ҳаст. Дар ин ҳолат ин одам агарчи қарзаш зиёд аст, аз закот гирифтан ҳақ дорад. Ва ин сеюмин шахсиятҳое ки дар байни мо алон бисёр одамҳо ҳаст, ё фақир, мискин ва қарздор. Асосан айни ҳол муҳтоҷтарин шахсҳо ҳамин се нафар ҳастанд. Қарздораш боз зиёдтар ҳастанд. Бале, лекин сабаби қарзаш дида мешавад. Бале, зерсаволҳо зиёд аст. Домулло, биёед як бор кӯтоҳ ҳамаша гуфта гузарем, ҳашт гурӯҳа, ва баъд аз он ба зерсаволҳо баргардем. Гурӯҳи ҳафт кӣ дохил мешавад ба гурӯҳи ҳафт? Ки ва фи сабилиллаҳ, дар роҳи Аллоҳ таоло. Ва ин калима калимаи ом аст. Дар роҳи Аллоҳ таоло мурод ҷиҳод аст. Ин дар замони масалан вақте ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ин оят нозил шуд, ҷиҳод ҷорӣ буд ва ҳар давлате ки масалан исломӣ ҳаст ва ба хоки вай як душмани мутаҷовиз агар таҷовуз кунад, ё инки худи он давлат ба дигар кишвар агар ҳуҷум кунад, ин ҷиҳод аст байни мусалмонҳо ва кофирҳо. Дар ин ҳолат аз моли закот ба ҷиҳод дода мешавад. Ва ин калима ва фи сабилиллоҳ дар луғати араб ом аст. Ҳар коре ки барои иълои калиматуллоҳ, барои боло бардоштани номи Аллоҳ таоло, барои пурқувват кардани дини муқаддаси ислом бошад, мешавад, мегӯянд як қисме аз уламо. Лекин ин қавли заиф аст, барои он ки дар истилоҳи шариат вақте ки фи сабилиллоҳ гуфт, мурод ҷанг аст. Яъне ба онҳое ки ба ҷанг иштирок мекунанд, ба таоми онҳо, ба яроқи онҳо, ба аслиҳаи онҳо, ба ин чизҳо аз закот дода мешавад. Чӣ хеле ки аксари кишварҳо аксари буҷети худро барои ҳарбии худ истифода мебаранд. Инам шариат ки ба мардуми мусалмон ҳаст, Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло инро ҳам баён кард. Сарфу хароҷоти ҷангро яъне мешавад аз закот дода шавад. Ва ин ҳам масалан айни ҳол шояд дар Фаластин бошад, шояд кам аст вуҷудаш, вале баъзе уламо мегӯянд ом аст. Лекин дар мазҳаби Имом Аҳмад ва дар мазҳаби Молик толибилмони шариат, онҳое ки илми шаръӣ меомӯзанд, барои онҳо закот дода мешавад, мегӯянд ба шарте ки агар байтулмоли мусулмонҳо набошад. Аслан Барои толибилмҳо, қозиҳо, муфтиҳо байтулмол бояд музд диҳад. Яъне онҳо бояд аз болои мардум зиндагӣ накунанд ва аз байтулмол бояд дода шавад. Барои чӣ? Барои онки онҳо дар хидмати мардум ҳастанд. Ва мазҳаби моликӣ мегӯяд, ки барои чӣ ба толибилмҳо ва аҳли илм медиҳем? Барои онки онҳо гуноҳи фарзи кифояро аз мардум бардошт мекунанд. Яъне дар як шаҳр агар ягон инсон набошад, ки фатво дода тавонад, аҳли шаҳр ҳама гунаҳкор мешаванд. Дар як шаҳр ягон инсон нест, ки тафсири Қуръонро намедонад, ҳама гунаҳкор мешаванд. Дар як шаҳр ягон инсоне нест, ки илми масалан меросро намедонад. Илми мерос омӯхтанаш фарзи кифоя аст. Як нафар агар омӯзад, гуноҳ аз дигарҳо бардошта мешавад. Яъне ҳамин як нафар гуноҳи мардумро мебардорад. Барои ҳамин барои инҳо аслан давлат аз байтулмол бояд музд ҷудо кунад. Вақте ки байтулмол нест, гуфтанд, ки аз закот барои онҳо дода мешавад зери калимаи ва фи сабилиллоҳ. Чунки дар баъзе нусусҳои суннат омадааст, ки хеле ки имом Аҳмад гуфтанд ва фи сабилиллоҳ, яъне аҳли илм гуфтанд. Барои чӣ имом Аҳмад гуфтанд? Ки барои онки онҳо ба манзилати муҷоҳидин дар роҳи Аллоҳи таъоло ҳастанд. Хуб, акнун биёед, домло, шумо гуфтед, ки ҳар вақте ки инсон намедонад, мувофиқи ояти қуръонӣ ба аҳли илм муроҷиат кунанд. Ва хуб, дар замоне ки навакак шумо гуфта гузаштед, имомони бузург гуфта буданд, ки ба онҳое ки толиби илм ҳастанд, ба онҳо супоранд, яъне ки як қисмати уламо иҷозат доданд барои онҳо. Ва дар замони мо имрӯз васоити ахбори омма хеле пеш рафтааст ва яке аз ҳамон ҷаҳд кардан ва қувват нишон додан бисёртар аз он ки даъват кардан ба воситаи васоити ахбори омма хубтар шудааст ва қувваташ ҳам бақувваттар шудааст. Аммо имрӯз ягон олиме намебарояд ва намегӯяд, ки закоти молро ба васоити ахбори оммае, ки имрӯз даъват мекунад, ба онҳо супоред. Ва масалан мардуми оддӣ, саволи мардуми оддӣ мегӯяд, ки аҳли илм имрӯз пайдо нашудааст, ки гӯяд, ки ба бештар ба васоити ахбори умум, ки ҷаҳд доранд мардумро даъват кунанд, ба онҳо низ закот супоранд. Ва шояд ки дар замони имоми бузургоне, ки шумо навака гуфта гузаштед, набуд. Ин муосир аст, техникаи муосир аст имрӯз, ки даъват пеш мебарад. Чӣ мегӯед дар ин мавзӯъ? Яъне чӣ хеле ки гуфтем, тибқи мазҳаби имом Аҳмад ва тибқи мазҳаби имом Молик, ба он шахсе ки масалан бо илм машғул аст ва бо ин васила хидмат ба мусулмонҳо мекунад, ба онҳо закот дода мешавад. Ин ба шарте ки агар фақир ва мискин набошад. Агар ҳамин шахсият фақир ё мискин бошад, ба ду гурӯҳи аввала медарояд. Агар шахсе ки фақир ҳам нест, мискин ҳам набошад, баъд аз ин гурӯҳ дода мешавад. Ин иҷмои уламо нест дар ин масъала. Яъне тамоми уламо монанди фуқаро ва масокин иҷмо накарданд, валекин дар ин масъала хилоф аст. Яъне баъзе уламо дода мешавад гуфтанд, барои инки онҳо ба манзилати муҷоҳидин дар роҳи Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло ҳастанд гуфтанд. Ва як чизи дигар ҳаст, ки ягона шахсиятҳое ки қудрати кор кардан доранд вале кор накунанд, ба онҳо закот дода мешавад, ин ҳамин яъне толибилмҳо ҳастанд. Барои чӣ? Масалан як обид гуфт, ки ман 6 моҳ дар Макка ибодат мекунам, 6 моҳ дар Мадина намози таҳаҷҷуд мехонад, як қисми шабро, як қисми шабро қироати Қуръон мекунад, як қисми шабро хоб мекунад, масалан рӯзҳо рӯза медорад, бо зикр ва бо ибодат машғул аст. Ман кор намекунам, ман бо ибодат машғул ҳастам. Оё барои ин закот медиҳем? Закот намедиҳем. Ягона шахсе ки кор карда метавонад ва кор намекунад. Барои чӣ кор намекунӣ? Барои инки агар ҷамъ карда наметавонам, гуфт байни кор ва байни илм ҷамъ карда наметавонам. Агар кор кунам илм мемонад, илм гирам кор мемонад. Гӯяд дар ин ҳолат фақат ба ҳамин тоифа дода мешавад. Чунки дар ҳадиси Абу Довуд бо санади саҳеҳ омада аст, ки ду нафар ҷавонҳо Омада аз Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам закот талаб мекунанд. Мегӯянд ки ё Расулуллоҳ, барои мо закот диҳед. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фарафаъа финал басара ва хафазаҳу, чашмашонро ба онҳо дӯхтанд, назар карданд ва чашмашонро боло карда бо поён карданд. Як маротиба назар карданд ва баъд гуфтанд ки ин шиътума аътайтукума, агар хоҳед медиҳам закот гуфтанд. Закот дар дасти Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Агар хоҳед медиҳам гуфтанд. Вала ҳазза фиҳа лиғанийин вала лиқавийин муктасиб. Лекин хуб донед ки дар ин закот насиба нест ба он одаме ки бой ҳаст, яъне беҳоҷат аст аз закот, ҳоҷат ба закот надорад, ва қавийин муктасиб, он одаме ки бо қувват аст ва кор карда метавонад. Ҳар касе ки қувват дорад ва гадоӣ мекунад, масалан гадоӣ ки умуман ҳаром аст, вале як одам қудрати кор кардан дорад, саломатӣ дорад, ҷавон аст, меҳнат карда метавонад, ба ӯ закот дода намешавад. Яъне ӯ бояд кор кунад. Барои ҳамин гуфтанд ки хоҳӣ метиҳам. Лекин дар закот ба шахси бой ва ба шахсе ки қувват ва ҷавонӣ дорад насиба нест гуфтанд. Фаҳмидед? Барои ҳамин фақат ягона шахсе ки қувват дорад ва агар қувваташро ба пули моли дунё ҷамъ кардан сарф кунад, илм мемонда бошад, ҳоҷати мусулмонҳо ба он калом, масалан дар як кишваре аст ки ягон инсон аст ки ба мардум таълими илм диҳад, аз пагоҳӣ то бегоҳӣ бо таълими фарзандони мусулмонҳо машғул аст, масалан Қуръон таълим медиҳад, забони арабӣ таълим медиҳад, одоб ва ахлоқи исломӣ таълим медиҳад, барои ӯ метавонем аз закот диҳем. Ӯ метавонад кор кунад, лекин агар ӯ кор кунад дарси мардум мемонад. Мусулмонҳо муҳтоҷ ҳастанд, масалан. Дар ин ҳолат мешавад закот дода. Масалан, боз як бо мисол агар гӯям, домулло, масалан имрӯз филмҳои тасвирӣ барои тарбияи фарзандони мо ба забони тоҷикӣ нест. Воқеан нест. Ва барои масалан ҳамин роҳро пеш гирифтан ва ё ҳамин корро пеш мондан маблағи зиёд талаб мешавад. Ва ба ғайр аз ин худи мо ва шумо медонем ба забони русӣ тарҷумаи маънои Қуръон мисол чандин намудҳо ва ё бо чандин тафсирҳо аст, аммо ба забони тоҷикӣ то ҳол бубинед ки пурра нашудааст, яъне ки шахсе пайдо намешавад ки ана ҳамин корро сарпарастӣ кунад ё ки шахсе пайдо намешавад ки ҳамин корро худаш ба уҳда гирад. Яъне пурра ба мисли ки ба забони англисӣ ҳасту ба забони русӣ, яъне байналхалқиашро ман дар назар дорам, ё ба дигар забонҳо аст. Аммо ба тоҷико чӣ шудааст ва чӣ камӣ дорад ва барои чӣ намекунад? Шумо гуфтед ки ҳозир навакак шумо гуфтед ки як нафар агар набошаду як корро накунад, он коре ки бояд карда мешуд, ҳамаи мардум гунаҳгор мешавад. Ва дар ин ҳолат чӣ мешавад? Бале, мо албатта агар як шахсе бошад ки аз пагоҳӣ то бегоҳӣ ба хидмати мусалмонҳо вақти худро ҷудо карда бошад, ғолибан ин шахс даромад надорад ё даромад дошта бошад ҳам кам аст, ба сарфу хароҷоташ ё ба сарфу хароҷоти амалаш мувофиқат намекунад, ин ҳамон ба гурӯҳи фақир ё мискин медарояд. Лекин дар масъалаи ва фи сабилиллоҳ барои дохил кардан ин масъала масъалаи иҷмои уламо нест. Мо наметавонем монанди фақиру мискин ба пуррагӣ гӯем ки бале дода мешавад, яъне ки ба ин фатвоҳо ҳаст. Масалан баъзеҳо гуфтанд ки сохтани масҷидам ба калимаи фи сабилиллоҳ медарояд ё чоп кардани китоб ва тақсим кардани он, лекин қавли саҳеҳ инҳо намедарояд. Бале, инҳо намедарояд, барои он ки муроди шариат дар инҷо фақат фи сабилиллоҳ ин ҳақиқати луғавӣ ҳаст ва ҳақиқати шаръӣ. Ҳақиқати луғавӣ ом аст, ҳақиқати шаръӣ хос аст. Инҷо дар мобайни калом омадагӣ аст. Ин хел дар луғати араб ин хел гап нест ки масалан ба хона Муҳаммад даромад, сипас Абдуллоҳ даромад, сипас Қосим даромад, сипас мардум даромаданд, сипас Акмалҷон даромад. Яъне ки се нафарро хос зикр кардем, дар мобайн тамоми мардумро гуфтем, ҳама дар ин медарад ом, бо як каси дига дар охир гуфтем. Ҳаст дар луғати араб Таназзалул малоикату вар-рӯҳ, фариштаҳо нозил мешаванд шаби қадр ва Ҷабраил ҳам нозил мешавад. Яъне фариштаҳо ки гуфт Ҷабраил ҳам ҳаст, лекин Ҷабраил алоҳида зикр кард барои манзилати Ҷабраил, барои бузургии Ҷабраил. Ё ки Аллоҳ таъоло ки ҳофизу алас-салавоти вас-салотил-вусто, панҷ вақт намозро муҳофизат кунед, эҳтиёт кунед, дар вақтҳояш хонед, аҳамияти ҷиддӣ диҳед ва намози миёнаро, яъне намози асрро. Вақте ки панҷ вақт намозро хонед, гуфт аср ҳам буд, лекин баъд инки ом гап зад бо хос асрро зикр кард, далолат ба бузургии намози аср мекунад. Лекин дар ин ҷо Аллоҳ таъоло ба ҳашт гурӯҳ фақат закот дода мешавад: ба фақирҳо, ба мискинҳо, ба фалониҳо, ба фалониҳо гуфт ва фи сабилиллоҳ, дар тамоми корҳои хайр дар роҳи Аллоҳ таъоло, гӯем ҳамин мискинҳои фақирҳои мискинҳо ҳамааш дар бар мегирад, сохтани масҷид ва хидмат ба ин шабакаҳо ва ҳамааш дар бар мегирад. Бо дар идомааш ва ибни сабил гуфт ва ба мусофир. Ин услуби луғати араб ҳам пасттарин араб ин хеле истифода намебарад, ҳол он ки Аллоҳ таъоло зеботарин шахс аз рӯи сухан гуфтан, зеботарин сухан сухани Аллоҳ таъоло аст. Ин дар сухани Аллоҳ таъоло айб аст. Бинобар ин ва фи сабилиллоҳ дар ин ҷо ҳақиқати шаръӣ дорад, мурод ҷанг аст. Ва қавли имом Молик ва қавли имом Аҳмад ҳам аз ҳамин берун нест, барои он ки калимаи ҷиҳод мусулмон аз кӣ шунид? Аҳкоми ҷиҳод аз кӣ шунид? Ва дар айни ҷиҳод мо ҳоҷат ба илм дорем. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам як саҳоба гуфтанд ки ин аз аҳли дӯзах аст, дар ҷиҳод буд, ҷанг мекард, гуфтанд ин дӯзахӣ аст. Саҳобаҳо ҳайрон шуданд, чӣ хел ин саҳоба мусулмон дар ҷанг иштирок дорад, алайҳи куффор меҷангад ва бо дӯзахӣ будааст. Баъд як саҳоба пайравӣ кард, аз қафояш ҳамин шахсиятро назорат мекард ки бисёр хуб ҷанг мекард ва моҳирона, ва билохира вақте ки ҷароҳат бардошт, ба ҷароҳат ва ба алами дард сабр накард ва шамшерашро ба замин гузошт ва тарафи тезашро бар шикамаш монд ва бар болои шамшер худро партофт. Яъне худашро ба ҳалокат расонд. Сабр накард то охири баромадани ҷонаш. Худро кушт, дар ҷиҳод истода худкушӣ кард. Баъд он саҳоба омада ё Расулуллоҳ гуфт, шаҳодат медиҳам, гувоҳӣ медиҳам ки воқеан ва ҳақиқатан шумо расули Аллоҳ ҳастед, шумо фиристодаи Аллоҳ ҳастед, шумо паёмбари Аллоҳ ҳастед. Гуфтанд чӣ шуд ба ту? Гуфт ки ё Расулуллоҳ, он одаме ки дар дӯзах аст, гуфтед худро ба қатл расонид. Яъне як саҳобаи дигар ҳам бисёр бо шуҷоат меҷангид. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам вақте ки вафот кард, саҳобаҳо гуфтанд ки шаҳидун шаҳид, ин одам шаҳид шуд, ин одам шаҳид шуд. Гуфт паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ки ҳува финнор, ва дар дӯзах аст. Саҳобаҳо дар ҳайрат афтоданд, чӣ хел дар роҳи Аллоҳ ҷангид ва дар роҳи Аллоҳ ба шаҳодат расонида шуд ва чӣ гуна ба дӯзах афтид ё Расулуллоҳ? Гуфтанд ки инна шамлаталлати ғаллаҳа, он либосе ки пеш аз тақсимоти ғанима дуздӣ кард, латаштаъину алайҳи нора, барои ӯ як куртаи оташин мешавад дар дӯзах. Яъне дуздӣ кардаш пеш аз ҷиҳод дуздӣ кардааст. Ҳоло бояд вазифа роҳбар ин молро тақсим кунад ба ҷанговарҳо. Ҳоло вақташ нарасида, ғаллаҳа, яъне хиёнат кардааст, пинҳонӣ дуздӣ кардааст моли ғаниматро. Бубинед, яъне мо дар ҳамин ҳолат ба аҳли илм муҳтоҷ ҳастем. Бинобар ин имом Молик ва имом Аҳмад аҳли илмро дар ҷумлаи калимаи ва фи сабилиллоҳ дароварданд, лекин дигар гурӯҳҳоро надароварданд, сохтани масҷидро надароварданд. Масалан яке агар ягон олим фатво диҳад ки дар фалон кишвар аз пули закот масҷид сохтан иҷозат аст, ин фатво аст. Яъне ин ба фатвош ҷавоб медиҳад, асл нест. Аслан Аллоҳ таъоло бар фил масоҷид нагуфтааст, ва фи сабилиллоҳ гуфтааст, мурод ҷанг аст. Лекин дар шакли умумӣ шумо гуфта гузаштед ки дар шакли умумӣ ҳамин чиз омадааст, яъне ки дар ҳолате ки дар ҳамин кишвар ягон одаме нест ки масҷид месозад, аслан барои масҷид Аллоҳ таъоло ҷазои алоҳида эълон кардааст. Яъне ман бана лиллаҳи масҷидан бана Аллоҳу лаҳу байтан фил ҷанна. Касе ки як масҷид дар роҳи Аллоҳи таъоло созад, Аллоҳи таъоло барои ӯ дар ҷаннат қаср месозад. Барои ӯ мукофоти алоҳида ҳаст. Агар мардум худашон насозанд, шахсиятҳое ки аз пули садақа, аз пули закот не, аз садақаҳои нофила агар ин корро накунанд, баъд дар ҳолатҳои зарурат, барои инки масҷид барои мусулмонҳо як дона ақаллан дар як шаҳр зарур аст. Ва дар баъд саволҳо омадааст ки 285 километр масҷид аз мо дур аст, оё барои мо ҷумъа фарз аст ё не? Гуфтанд як бор ба ҳамин савол ҷавоб медиҳам: ҷумъа фарз нест барои онҳо, барои инки ба мусофир ҷумъа фарз нест. Масофаи 82.5 километр дар назди ҷумҳури уламо масофаи қаср аст, ё 120 километр дар як қавл дар мазҳаби имом Абӯҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ. Оё 285 километр масофаи қаср аст? Инҳо вақте ки 285 километр сафар мекунанд, мусофир мешаванд. Мусофир ҷумъа фарз нест. Бубинед, яъне мусулмонҳо дар баъзе кишварҳо зиндагӣ мекунанд ки дар 285 километр атроф ё ҳатто 300 километр масҷид нест. Барои чӣ дар ҳамин ҷоҳо масҷид нест? Биёед баргардем ба ояти 96 ё 97 сураи Нисо. Вақте ки дар 280 чанд километр зиндагӣ мекунанд, чаро ки ба замини Аллоҳ фарох аст ҳиҷрат намекунанд ҷое ки масҷид ҳаст? Акнун яъне ки шояд дар ҳамон ҷо зиндагӣ доранд, хона доранд, кору бор доранд, албатта, ё инки дар ҳамон ҷо масҷид ташкил кунанд, як масҷиди хурде ки иборат масалан аз оддӣ бошад, қимат набошад, ё созанд, ё замин харанд, ё иҷора гиранд, ё инки ҷумъа барояшон фарз нест. Хулосаи калом, агар ҳиҷрат карданд, яъне ба як шаҳре ки мусулмонҳо зиёд аст, хуб аст. Албатта пурра дар як кишваре ки мусулмон нест, ҷамъияти мусулмонӣ нест, дар байни 100% кофирҳо зиндагӣ кардан мумкин нест. Не. Ягона оилаи мусулмон фақат шумо ё ду нафар мумкин нест. Бояд дар ҳар як шаҳре зиндагӣ кунед ки мусулмонҳо, яъне ки ҷамъият дошта бошанд, масҷид дошта бошанд, як маркази исломӣ дошта бошанд, ҳаракат кунанд ба инҳо. Агар набошад, ташкил кунанд ё ба он ҷо интиқол ёбанд ки мақсад он ҷо мусулмонҳо ҳастанд. Хеле хуб, ин гурӯҳи ҳафтуми мо хеле кашол шуд, хеле тӯлонӣ ҳам шуд, чун бисёр мавзӯи васеъ ҳам будааст. Гурӯҳи ҳаштум, домулло, гурӯҳи ҳаштум кӣ дохил мешавад? Онҳое ки закот мегиранд. Гурӯҳи ҳаштум Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло мегӯяд сабил, тарҷумаи луғавиаш ва писари роҳ, мурод мусофир, писари роҳ яъне бачаи кӯча шудааст, яъне наметавонад ба шаҳраш бозгардад. Албатта дар замонаҳои қадим ин мурод як шахси бой ҳаст, яъне ки ба фақир ва мискин ва қарздор намедарояд. Як шахсе ки фақир нест, мискин нест, қарздор нест, як шахси сарватманд аст ва дар сафар масалан ғоратгарҳо ё дуздҳо ё роҳзанҳо моли ӯро дуздиданд ё гум кард, ё як офат ё мусибате омад ва бемузд монд. То рафтан ба кишвари худаш мо барои ин миқдоре ки ба шаҳраш расида меравад закот медиҳем. Лекин дар замонаи мо алон агар шахси сарватманд бошад, пулашро гум карда бошад, мешавад аз дигар кишвар истода, масалан фарзандаш ё бародараш ё ҳамсараш барои ин масалан чипта харад, чиптаи ҳавопаймо масалан, яъне осон шудааст, ё ба картааш пулро интиқол диҳанд, бихарад худаш масалан. Яъне дар замони мо барои ҳамин гуфтем ки асосан се тоифа мардум закот мегиранд: фақир, мискин, қарздор. Яъне кам ҳаст ки баъзе одамҳо гуфтанд ки ба ин гурӯҳ медорад шахсе ки дар диёри куфр худаш аз ин кишвар нест, роҳгузар буд, мусофир буд ва ҳабс шуд, насаллаллоҳу саламата вал офия, маҳбус шуд, зиндонӣ шуд. Ҳамин ҳам ҳамин гурӯҳ медорад. Яъне дар роҳ монд, агарчи дар шаҳраш шахси соҳиби сарват аст, гуфтам барои ба зиндон рафту омад мушкил аст, аз ин кишвар ба ин кишвар фиристонидани маблағ яъне осон нест. Барои ҳамин метавонад онҳое ки дар дохили зиндон масалан ҳастанд закоташонро ба ҳамин шахси мусофир диҳанд. Барои онки онҳое ки масалан дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунад ва дар зиндони Душанбе маҳбус ҳаст, масалан шахси сарватманд аст, имрӯз писари калониш, фардо писари дигариш, фардо бародараш, фардо писари амакаш, хешовандош зиёрат мекунанд ва ҳар рӯз барояш таом мебиёранд, фарқ мекунад аз он одаме ки Худаш масалан аз кишвари бегона ҳаст, масалан аз Бангладеш дар Тоҷикистон маҳбус аст масалан. Воқеан барои ин фиристонидани маблағ ва зиёрат кардани ин мушкилтар аст. Метавонанд ба ҳамин шахс закоти худро диҳанд, гуфтанд, ҳамчун амал ба қавли Аллоҳ таоло ки вабни сабил, бачаи мусофир, яъне шахсе ки дар сафар нафақааш канда шудааст. Яъне ин 8 гурӯҳро Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло худ тақсим кард то инки касе дахолат накунад, кӯчаро асфалт накунӣ бо ин пул ё дигар корҳо, чоҳ кофтан ва масалан мактаб сохтан ва ҳатто мадрасаи исломӣ сохтан ва аз ин бузургтар масҷид сохтан иҷозат нест. Чӣ ҷои мактаб сохтан ва чӣ ҷои мадрасаи исломӣ сохтан, барои он ки инро Аллоҳ таоло худ тақсим кард. Фаризатан миналлоҳ. Баъд дар охираш Аллоҳ таоло ки ин ҳатмӣ фарз аст аз ҷониби Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. Ин Аллоҳ таоло фарз кард. Ягон кас ҳақ надорад ки ягон каси дигаре дарорад. Бубинед, дар инҷо калимаи ятим нест, калимаи маъюб нест. Барои чӣ? Барои он ки ин Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло тақсим кард. Баъд дар давомаш гуфт ки валлоҳу алимун ҳаким. Ва Аллоҳ таоло алим ва ҳаким ҳаст. Гуфт алим сиғаи муболағаи калимаи олим, яъне Аллоҳ таоло олим нест, ниҳоят илмдор аст. Бениҳоят сифати илми Аллоҳ таоло ҳадду канор надорад. Аллоҳ таоло ба ҳама чиз олим аст. Баъзе чизҳоро медонад, баъзе чизҳоро намедонад, намонанди олимҳо. Аллоҳ таоло алим аст гуфт. Баъд гуфт ки ҳаким аст гуфт. Ҳаким фарқ мекунад аз алим. Як одам мумкин олим шавад ва ҳаким набошад. Олим шахсе ки ҳама чизро медонад, лекин ҳаким нест. Ҳаким ҳамон чизе медонистагии худро дар ҷои худ истифода бурдан, ин ҳикмат аст. Бинобар ин Аллоҳ таоло ки ва ман юътал ҳикмата фақад утия хайран касира. Касе ки ҳикмат дода шуд, он илм, он чизи бисёр дода шуд, хайри бисёр дода шуд. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам медонистанд ки Каъба дар замони Иброҳим алайҳиссалоту вассалом ба ин шакле ки имрӯз вуҷуд дорад набуд. Каъба алон 4 кунҷа ҳаст. Пештар ҳам ба ҳамин шакл буд, лекин дарозтар буд. Ҷои ҳатиме ки имрӯз ҳаст, нисфи девол дорад ва боқимондааш надорад. Мардуми ҳоҷиҳо дар омада намоз мехонанд. Унҷоҳо дар замони Иброҳим дар дохили Каъба буд. Лекин вақте ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам 35 сола буданд ва ҳоло паёмбар набуданд, арабҳои ҳам маротиба Каъбаро вайрон карда аз нав сохтанд, пули ҳалол нарасид. Баъд ҳамин шакле ки ҳоло вуҷуд дорад ҳамин хел сохтанд. Нисфаш боқӣ монд. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки эй Оиша, агар ин мардуми араб мусулмони нав намешуданд, соли 8 ҳиҷрӣ мардуми Макка имон оварданд. Баъди 2 солаш Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам вафот карданд. Инҳо ҳоли мусулмони тоза нав ҳастанд. Агар инҳо ҳадису аҳдин бикуфр, навака кофир, имрӯз мусулмон шуданд, яъне аҳдашон ба куфр наздик аст, ҳоли инҳо мусулмони воқеӣ нашуданд. Агар инҳо мусулмони воқеӣ мешуданд, яъне 100% мефаҳмиданд, ман Каъбаро вайрон мекардаму дар замони Иброҳим чӣ хел буд ҳамон хел месохтам, гуфтанд. Ин ҳикмат аст. Як корро хостанду накарданд. Барои чӣ? Барои инки фитна мешуд. Воқеан фитна шуд. Дар замони Абдуллоҳ ибни Зубайр, Абдуллоҳ ибни Зубайр Каъбаро вайрон кард ва ба монанди шакли замони Иброҳим кард. Чӣ қадар хуни мардум дар Каъба рехт. Худи Абдуллоҳ ибни Зубайр кушта шуд, саҳобии бузургвор, амири шаҳри Макка буд, дар Макка кушта шуд. Ва ҳамин гуна ин фитна давом кард то замони Имом Молик. Ҳатто Имом Молик як амири шаҳри Макка мактуб кард ки имом, агар иҷозат бошад ман Каъбаи вайрон карда монанди аҳди Иброҳим мекунам. Баъд Имом Молик Аллоҳ туро раҳм кунад, гуфтанд Каъбаро бозича накун, дар ҳар як амире ки омад ба хости худаш вайрон карда аз нав насозад, ҳайбати Каъбаро нарезон. Мо ҳамин хел истад, гуфтанд. Баъд то ҳамин замони мо ҳамин хел истодааст. Бубинед, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз аввал накарда, илм доштанд ки ҳамин Каъба дар замони Иброҳим ин хеле набуд, лекин ҳикматро истифода бурданд, яъне натиҷаашро нигоҳ карданд. Бинобар ин Ҳазрати Алӣ ҳам гуфтанд ки ҳаддисун наса қадра уқулиҳим, Дар Саҳеҳи Бухорӣ аст. Атуридуна ан юказзаба Аллоҳу ва расулуҳу. Ба қадри ақли мардум сухан кунед. Ба он мардуме ки дар пеши шумо нишастааст, масалан дар мактаб сухан кардан осон аст. Синфи 11 аст, тибқи фаҳмашон гап. Синфи 1 бошад, ба синфи 1 гап мезанед, мувофиқ ба фаҳмашон. Лекин дар масҷид ё дар ин барномаҳо сухан кардан мушкил аст, барои он ки дар ин барномаҳо шахсиятҳое ҳастанд ки кофир ҳастанд. Бигзор тоҷик бошанд, кофир ҳастанд. Масалан бисёр шахсиятҳо дар ҳамин чиҳо ба мо мактуб мекунанд ё менависанд ки ман мусулмон нестам, дини исломро қадрам надорам, ман ба Аллоҳи таъоло бовар надорам. Ин чизҳо мо дар замони Шӯравӣ ҳам доштем ва баъди Шӯравӣ ҳам доштем ва ин то қиёмат ҳам мемонад, ғариб нест. Ё насрон тоҷикҳое ки насронӣ шуданд ё зардушт шуданд масалан. Бинобар ин инҳо ҳам тамошо мекунанд, шахсиятҳое ҳастанд ки маълумоти олӣ доранд, хоҳ маълумоти олии динӣ дунявӣ доранд, хоҳ кӯдакон бошанд, хоҳ занҳо бошанд, хоҳ шахсиятҳои оммӣ ки илми на динӣ на дунявӣ доранд. Дар ин мавзӯъҳо сухан кардан мушкилтар аст нисбат ба донишгоҳ. Масалан дар донишгоҳ медонед ки муставои инҳо синфи 4 аст, курси 4 аст, масалан ба муставош муносиб сухан мекунед. Бале, воқеан ин як ба қадри ақли мардум сухан кунед. Оё дӯст медоред ки мардум Аллоҳу Расулро дурӯғ бароранд? Яъне як мардуми тоифае аз мардум бошад ки фаҳми онҳо ҳамин суханҳоро намегирифта бошад ва ба онҳо ҳамин суханро дар ҳамин маврид агар гӯед, шумо сабаб мешед ки онҳо сухани Аллоҳу Расулро ба дурӯғ бароранд, бовар накунанд. Воқеан ҳикмат чизи бузург аст. Бинобар ин Аллоҳ таъоло дар давоми оят гуфт ки валлоҳу алимун ҳаким. Аллоҳ таъоло ниҳоят зоти олим ҳаст ва ҳаким аст, медонад ба куҷо тақсим кунад. Ягон кас бо нагӯяд ки ба ин 8 гурӯҳ фалониҳоро ҳам медаровардем, онҳо ҳам муҳтоҷ ҳастанд ё фалон гурӯҳаш инқадар зарур нест, гуфта наметавонад. Бале. Ин тақсимоти Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло ҳаст. Хеле хуб, ва мо ин лаҳза 8 гурӯҳро гуфта гузаштем ва домло ман чуноне ки ман бо шумо суҳбат мекунам, ана ҳамон 8 гурӯҳро як ба як гуфта мегузарам. Агар ҷое ки хато кардам шумо ислоҳ кунед. Ва гурӯҳи аввал, тамошобинони азиз, гурӯҳи аввал домло аз гуфта гузаштанд ки фақирон, яъне ба фақир дода мешавад. Онҳое ки соҳиби закот ҳастанд ба фақир медиҳанд. Гурӯҳи ду ба мискин, яъне ҳам фақирро ҳам мискинро барои шумо муфассал дар бораш гуфтанд. Ва гурӯҳи сеюм, хуб домло, гурӯҳи сеюм валъомилина алайҳо, онҳое ки закот ҷамъ мекунанд ва закотро бо тақсим мекунанд. Онҳое ки фақат закот тақсим мекунанд намедароянд. Масалан шумо закотатонро ба ман додед ва гуфтед ки домло инро ба ягон шахси мустаҳиқ деҳ, гуфтед ман додам, ман омили закот ҳисоб намешам. Фақат тақсимкунандаи закот як одам вакил гирифтааст, ту ҳамин закотҳои маро тақсим кун, ба сазовони маҳалла, ба сазоворони шаҳр тақсим кун гуфта дод ва ин одам закотро дод. Ин фақат вакил аст, ин амонат нигаҳдор аст, ҳаққи гирифтан аз ин закот надорад. Яъне гуфтем ки имрӯз мисли ин гурӯҳи се имрӯз гуфтем ки кам аст, дуруст? Кам, вуҷудаш ҳам мушкил аст. Бале. Гурӯҳи чорум муаллафати қулубуҳум, онҳое ки агар пул дилашон гарм шавад бо додани закот, ва инҳо ҳам гуфтем ки нест имрӯз, яъне ё нест ё кам, ё ин ки ихтилоф байни уламо ҳаст. Гурӯҳи панҷум ғуломҳо, ва ин ҳам ғуломҳо ҳам имрӯз тақрибан ки нест гуфтем, ва шояд ки дар охир замон Аллоҳу аълам боз пайдо мешаванд гуфтем. Гурӯҳи шашум онҳое ки гурӯҳи шашум валғоримин, яъне қарздорҳо имрӯз вуҷуд дорад. Гурӯҳи яъне як фақирон, мискин, ва гурӯҳи шаш қарздорҳо, асосан ба онҳое ки закот имрӯз дода мешавад. Ва гурӯҳи ҳафтум ва фи сабилиллоҳ, онҳое ки дар ҷаҳд мекунанд дар роҳи Аллоҳ. Ва гурӯҳи охир мусофир, онҳое ки дар мусофират ҳастанд. Ва гуфтем ки имрӯз гурӯҳи мусофирон ҳам шояд камтар бошад, чунки хоҳишҳои онҳоро метавонанд ки наздиконашон аз дур истода иҷро кунанд. Акнун ба саволи асосӣ бармегардем. Хуб, кӣ метавонад закот диҳад? Яъне кӣ соҳиби закот шуд? Кӣ ба фақиру мискину қарздор закоташро диҳад? Он шахсе ки маблағаш ба 85 грамм тилло баробар шудааст. Тоҷикӣ карда биёед гӯем, тақрибан чанд ҳазор сомонӣ бояд дошта бошад ки ва чанд ҳазор ё чанд сад сомониашро ба муҳтоҷон диҳад? $50 кунед. 85 грамм зарби 50. Тиллои паст $50 аст. Биёед ман ҳисоб мекунам. Хуб, $50 мешавад 545 сомонӣ тақрибан. Не, $50. 1 грамм тилло $50 аст. Тақрибан. 85 грамм тилло зарби $50. Хуб, биёед 85. $4250 мешавад. Чӣ қадар? Як бор дигар. $4250. Ҳар касе ки ҳамқадар маблағ дошта бошад. Маблағ дорад ё инки масалан 85 грамм тилло дорад ё 595 грамм нуқра дорад масалан, ё инки тиҷораташ молу ҳоле ки масалан дар дуконаш аст ҳисоб кунад, аз ҳамин $4250 ки гузашт закот медиҳад. $5000 аст, $4000 аз $4000 $100 закот медиҳад. Ин агар закот 1 грамм тиллоро $40 ҳисоб кунед, аз $4000 камтар мешавад. 85 грамм зарби 40. Фаҳмо, як лаҳза. Ана ҳамон $4000, домло $4000-ро ҳамон инсон тақрибан 6 моҳ пеш ёфтааст, яъне 6 моҳ пеш $4000 шудааст. Оё вай медиҳад закоти молашро дар ана ҳамин Рамазон? 6 моҳ шуда бошад, фарз нест ки диҳад. Як соли пурра шавад, баъд медиҳад. Лекин агар хоҳад ки ҳисобаш вайрон нашуду мехоҳад дар моҳи Рамазон диҳад, агар 6 моҳ барвақттар диҳад иҷозат аст. Барвақт додани закот иҷозат аст, аммо аз рӯзаш гузаронидан иҷозат нест. Агар мабодо ин ки аз рӯзаш гузаронид, гунаҳкор мешавад, қарздор мешавад. Қазо кардани намоз аст. Яъне чӣ гуна қазояшро иҷро мекунад агар ки қарздор шуд? Қарздор ки шуд закотро медиҳад, вале гунаҳкор боқӣ мемонад, бояд тавба кунад, истиғфор пурсад ки Аллоҳ таоло гуноҳи ӯро бахшад, ҳаққи камбағалро дер дод. Он закот ҳаққи камбағал аст, ӯ ҳаққи шумо нест. Агар закот дар дохили кадом пул боқӣ бимонад, молҳои боқимондаро ҳам вайрон мекунад. Чӣ хеле як мевае ки масалан вайрон шудааст, дар байни меваҳои сиҳат агар гузоред, дигар меваҳоям вайрон мекунад. Моли закот агар дар байни моли тоза боқӣ бимонад, он молҳоро ҳам вайрон мекунад, несту нобуд мешавад. Бинобар ин закотро дар вақташ аз он халос хӯрдан лозим аст. Домло, шахси фосиқ масалан баъдан мусалмон шуд, яъне баъдан, яъне ки дар таҷриба мусалмон шуд, мӯмин шуд, дар гузашта дошт масалан ин гуна камбудиҳо. Хуб, вай чӣ гуна бояд ислоҳ шавад? Чӣ гуна бояд ислоҳ кунад? Агар мусалмони фосиқ бошад, мусалмон буду закот намедод, арақ менӯшид масалан, ин одам мусалмон буд, лекин гуноҳҳои кабираро иҷро мекард, аз ҷумла закот ҳам намедод. Ин ҳар соле ки закот бар зиммаш фарз буду намедод, он қарз аст дар зиммаш, вай медиҳад. Лекин агар то ҳамин рӯза кофир буд, ғайр аз ин ки закот намедод, бо дигар амалҳои куфр дошт, масалан ба Аллоҳ таоло имон наовард, ё ба ҷаннат имон надошт, ё ба дӯзах имон надошт, ё ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам имон надошт, мусалмони масалан забонӣ ман мусалмон мегуфту, лекин баъзе рукунҳои исломро инкор мекард масалан, агар кофир бошад, валисламу яҷуббу ма қабла, рӯзе ки калима гардонид тамоми гуноҳҳош бахшида мешавад. Яъне закота аз лаҳзаи имон оварданаш ба баъд медиҳад. Агар мусалмон бошад то он рӯзе ки тавба кард, мусалмон бошад, қазои қарзҳои закоташро медиҳад, солҳои пешро медиҳад, ҳисоб мекунад, медиҳад. Бале. Яъне дар таҷриба агар гирем, бисёр мардуми бой, бисёр мардуми бой ҳастанд, ва шояд аксар аз онҳо шояд чуноне ки гуфта гузаштем фосиқ ҳастанд, закот мегӯянду аз молашон масалан садҳо хонаҳои фурӯшӣ доранду аз он садҳо хонаҳо закот гуфта бисёр пули ночиз медиҳанд, масалан 100 сомон ба ягон камбағал медиҳанду гӯё ки аз сарашон закоташон соқит шуд. Оё ҳамин дуруст аст? Не, ин закот нест. Закот моли махсус аст, моли махсус. Ихе аз пеши худаш 100 сомон 20 сомон намебарорад. Аллоҳ таоло 2.5% воҷиб кардааст ба пули нақду ба молҳои тиҷоратӣ. Масалан, мо закоти гӯсфанду гову шутур дигар аз мо баён кардага ҳастем алоҳида. Закоти меваҳо ушур аст, яъне аз 10 ё ки нисфи ушур, яъне ки аз 21. Он закоти алоҳида аст. Лекин асосан аксари моли мардум пули нақду молҳои тиҷорӣ ҳаст, молҳое ки ба тиҷорат гузошта шудааст. Бинобар ин аз инҳо аз ҳама закоти кам 2.5% аст. Дар як сол як маротиба 2.5% закот медиҳад. Агар надода бошад, ҳисоб карда медиҳад. То имрӯз дода бошад, солҳои пешинаро ҳам қарз дар зиммаш боқӣ мемонад. Хуб, баъзеҳо савол медиҳанд, мегӯянд ки мо дар хориҷа ҳастем, хоҳ дар Русия ё дар Аврупо бошанд, метавонанд закоти молашонро интиқол диҳанд ба ҷойҳое ки ниёз доранд, масалан ба Тоҷикистон ё ин ки ба Афғонистон, ба онҳое ки фақиру мискину ё ин ки қарздор ҳастанд. Бале, Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳи гуфтанд ки яҷибу сарфу ила аснофи саманияти ин кану мавҷудин. Воҷиб аст ки закотро ба ҳамин 8 гурӯҳ тақсим карда шавад агар бошанд. Ва илла сурифат ила алмавҷуди минҳу. Агар набошанд, масалан як тоифа ҳаст, халос аз ҳамин 8 гурӯҳ як гурӯҳашон аст, ба ҳамонҳо дода мешавад. Агар набошад дар ҳамин кишвар, ва нақлуҳа ила ҳайсу юҷадун. Воҷиб аст ки нақл карда шавад закот ба ҳар куҷое ки онҳо вуҷуд доранд. Масалан дар Амрико закотгирҳо кам бошанд, интиқол диҳанд ба Тоҷикистон ё ба фуқарои мусулмонҳои масалан ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия қарор доранд. Масалан ҳамин хел аз ин кишвар ба ин кишвар нақл кардани закот иҷозат аст. Муҳтоҷ дар кадом кишвар бошад, туъхазу мин ағнияиҳим ва турадду ала фуқароиҳим. Аз бойҳои мусулмонҳо гирифта ба камбағалҳои онҳо дода мешавад дар куҷое ки набошанд. Хуб, биёед як савол омадааст инҷо аз ҷониби тамошобини мо, инҷо савол медиҳанд. Хуб, баъд як чиз фаромӯш накунем ки баъзе инсонҳое ҳастанд ки агарчи ҳамин 8 гурӯҳ ба дохил шаванд ҳам ба онҳо закот дода намешавад. Онҳоро ҳам бояд баён кунем дар ҳамин мавзӯъ муносиб аст ки баён кунем, то инки фикр накунанд ки ман ба ҳамин 8 гурӯҳ медароям закот мегирам гуфта. Бале, чӣ гуна ин хел? Хуб, яъне ки савол ҳасту боз ҷавобаш нофаҳмо аст. Яъне чӣ гуна чунин мешавад, домло? Ба ҳамон 8 нафар дохил мешаваду аммо ба вай дода намешавад. Чӣ гуна чунин мешавад? Дар ин як боби алоҳида мондагӣ дар китобҳои фиқҳ мегӯяд шахсиятҳое ки ба онҳо закот додан мумкин нест, агарчи онҳо фақир, мискин, қарздор ҳастанд, яъне ба ҳамин 8 гурӯҳ дохил мешаванд, вале закот дода намешавад ба онҳо. Яъне агар ғайримусалмон бошанд ё ин ки барои чӣ ба онҳо дода намешавад? Ба иҷмои уламо дода намешавад. Ба иҷмои уламо ба кофир закот дода намешавад, агарчи ҳамин 8 сифат ёфт шавад. Аммо фосиқ бошад, масалан дар назди ҷумҳури уламо торикуссалот фосиқ аст, муртакиби кабира аст. Дар мазҳаби имом Бухорӣ ва имом Аҳмад ва баъзе аз аҳли зоҳири муҳаддисҳо хориҷ аз ислом аст. Лекин агар ба қавли масалан имом Абу Ҳанифа, Молик ва Шофиӣ агар фосиқ гӯем ҳам, баъзе уламо чӣ хеле ки мана дар ихтиёрот саҳифаи 103, дар мухтасари фатово саҳифаи 275 омада аст ки гуфтанд ки ла янбағи ан туъта зака лиман ла ястаину биҳа ала тоатиллаҳ. Закота дода намешавад ба он шахсе ки бо закот ба тоати Аллоҳ таоло истифода намебарад. Яъне закоте ки гирифта мехӯрад ба тоат сарф намекунад, ба гуноҳ сарф мекунад. فإن الله فرضها معونة على طاعته. Аллоҳ таоло закотро фарз гардонид то ин ки ба тоати Аллоҳ таоло ёрӣ шавад. لمن يحتاج إليها من المؤمنين. Он шахсиятҳое ҳастанд ки бошанд, ки аз мӯъминҳо муҳтоҷ ҳастанд ба закот. Мӯъмин كالفقراء والغارمين, монанди фуқаро, монанди қарздорҳо, ولمن يعاونون المؤمنين. Ва инчунин закот ба он одамҳое дода мешавад, ки ба мӯъминҳо ёрӣ медиҳанд, монанди عاملين عليها, закотро ҷамъ мекунанд, медиҳанд, монанди толибилмҳо, ки ба мардум хидмат мекунанд, масалан. فمن لا يصلي من أهل الحاجات لا يعطى شيئا. Гуфтанд, ки ман насс овардам: فمن لا يصلي, касе ки намоз намехонад аз аҳли ҳоҷот, фақир ҳаст, мискин ҳаст, қарздор аст, лекин намоз намехонад, لا يعطى شيئا, чизе аз закот дода намешавад, як дирҳам ҳам дода намешавад, حتى يتوب, то он даме ки тавба накунад, ويلتزم بأداء الصلاة في أوقاتها, то намозро дар вақтҳош нахонад, ба ин одам закот дода намешавад, гуфтанд дар китоби, инчунин дар Мустадрак ба Фатово, саҳифаи 131 омадааст. Яъне як қисме ки закот дода намешавад, фосиқҳо, аз ҷумла бенамозҳо, барои инҳо закот дода намешавад. Ё як одаме ки бигузор намозхон асту таъна ба дин мезанад, таъна ба риш мезанад, таъна ба ҳиҷоб мезанад, масалан, таъна ба масҷид мезанад, таъна ба шариат, ба як ҷои шариат таъна мезанад, масалан, ба онҳо закот дода намешавад. Имрӯз ин гуна мардум хеле зиёд шудааст, домло. Шумо худатон, мо худамон шоҳид ҳастем, ҳама медонанд. Закотро бисёри онҳое ки доро ҳастанд, барояшон равон мекунанд ва воқеан ман мусалмон мегӯянд, ман имон овардаам мегӯянд, аммо намоз намехонанд ё ин ки намозро ба таъхир мегузоранд ва намози, гӯё ба қавли худашон, намози қазо мехонанд. Ин гуна ашхос бисёр аст. Яъне хулоса, он шахсе ки ба тоати Аллоҳ таоло сарф намекунад қуввати закотро, ба онҳо дода намешавад. Дуюм гурӯҳ, шахсиятҳое ки агарчи ҳашт сифат дар онҳо ёфт шавадам, ба онҳо мо закот намедиҳем, киҳо ҳастанд инҳо? Бани Ҳошим, ба фарзандони Ҳошим дода намешавад. Ҳошим ин яке аз бобоҳои Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам Муҳаммад ибни Абдуллоҳ ибни Абдулмутталиб ибни Ҳошим. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам номашон Муҳаммад аст, номи падарашон Абдуллоҳ аст, номи бобошон Абдулмутталиб, номи бобокалонашон Ҳошим. Ҳар касе ки фарзанди Ҳошим бошад, яъне насабаш рафта ба Ҳошим расад, ба онҳо закот дода намешавад. ويدخل فيهم آل عباس, ба инҳо медорад Оли Аббос, касе ки рафта ба амаки Пайғамбар Аббос насабаш мерасад, Оли Алӣ, касе ки рафта насабаш ба ҳазрати Алӣ мерасад, ба тариқи Ҳасан, Ҳусейн, Фотима, Алӣ расид, масалан, Ҳасан, Ҳусейн фарзанд Алӣ ҳастанд. Агар инҳо, ба фикрам, имрӯз вуҷуд надоранд, домло. Вуҷуд доранд эшонҳо, тӯраҳо. Ҳар як одаме ки дар Тоҷикистон, дар тамоми дунё хеши Пайғамбар даъво мекунад, ба онҳо закот дода намешавад, агарчи онҳо фақиру мискину қарздор бошанд. Ва Оли Ҷаъфар, ва Оли Ақил, ва Оли Ҳорис ибни Абдулмутталиб, ва Оли Абилаҳаб, амаки Пайғамбар салам, Абилаҳаби кофир. Агар касе ки насабаш ба Абулаҳаб расадам, ба онҳо садақа дода намешавад, закот мурод. Чӣ хеле ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: إن الصدقة لا تنبغي لآل محمد, ин садақа ба хешовандони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дода намешавад. Ин ҳадис дар Саҳиҳи Муслим аст ва дар Сунани Абу Довуд бо санади саҳиҳ омадааст, ки وإنها لا تحل لمحمد ولا لآل محمد, закот ҳалол нест ба Муҳаммад ва ба хешовандони Муҳаммад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам закотро мегирифтанд, лекин намехӯрданд, медоданд. Ба дигарро тақсим мекарданд. Бойҳо мегирифтанду ба сазоворонаш медоданд. Яъне агар касе хеши Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бошад, масалан, эшонҳо ва туроҳо аксарияташ даъво дорад, ки мо хеши Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, онҳо бояд закот нагиранд, агарчи муҳтоҷ бошанд. Яъне ана ҳамон тӯраҳою эшоне ки шумо гуфтед, онҳо даъво доранд, ки наздик ҳастанд ба насаби Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ва ба онҳо, ҳарчанде ки онҳо фақир бошанд, дода намешавад. Хуб, фаҳмо, домло. Инҷо як нафар ки савол доданд, мо дар эфири мустақим қарор дорем ва тамошобинон, шумо низ Доир ба закот агар савол дошта бошед, саволатонро кӯтоҳтар навишта кунед. Сорбон инҷо барои мо навишта карданд, ки аз пуле ки ҳалол нест, 2.5 миллион ҳам ба воситаи рибо ва процент ва ҳаминқадар пул ҷамъ карданд ва пурсиданд, ки оё закот аз ин пул диҳем ё не? Ва ё чӣ гуна бояд ки ҳал кунанд ин гуна мушкилиро? Ин мушкилӣ аст. Миллион пул ҳамаш пули ҳаром бошад, аз вай на фақат закот, ва ё пурра халос хӯрданашон лозим аст. Ҳамашро садақа карданашон дар кор аст ба он ҷойҳое ки ба манфиати умумии мусулмонҳо бошад. Хайр карда мешавад, аз он халос хӯрда мешавад. Яъне ки закот Аллоҳ таъоло мегӯяд ки вала таяммамул хабиса минҳу тунфиқун, аз пули ҳаром нафақа карданро азм накунед, қасд накунед, ният накунед. Инналлоҳа таъоло таййибун ва ла яқбалу илла таййибан. Аллоҳ таъоло пок аст ва фақат покро қабул мекунад. Аз пули ҳаром закот намедиҳед, пули ҳаромро тахаллус мехӯред, яъне аз вай пул халос мехӯред. Агар ин 2.5 миллион фарз кардем ки ҳамаш пули ҳаром бошад, ҳамаша бояд аз баҳраш барояд. Ду ба ин на закот пурра медиҳанд, ҳамашро 100% аз вай халос мехӯранд. Агар дар дохилаш пули ҳалол бошад, гӯё пули ҳалол дар дохилаш бошад, чӣ кор кунад? Пули ҳалолашро ҷудо кунад. Ҷудо карда пули ҳаромашро халос хӯрад, аз пули ҳалолаш закот диҳад. Валлоҳу таъоло аълам. Аллоҳ ҷазои хайратон диҳад ва умед мекунем, дуо мекунем, ки Аллоҳ таъоло нигаҳ дорад аз ҳамин гуна ҷанг кардан бо Аллоҳ ё ки ҷанг эълон кардан бо рибо гирифтан, ва Аллоҳ таъоло дар паноҳ нигаҳ дорад. Ва хуб, доир танҳо доир ба закот агар савол дошта бошед, тамошобинони азиз, шумо метавонед зери чат навишта кунед. Танҳо доир ба закот. Мавзӯи дигарро иншааллоҳ дар барномаҳои дигар мо ва шумо иншааллоҳ бо устодон дида мебароем иншааллоҳ. Хуб, инҷо боз як саволи дигар доданд. Агар пулро ба хона, яъне недвижимость банд карда бошанд, чӣ гуна аз он закот диҳанд? Агар он хона ё инки он моле ки ақор мегӯянд, моли ғайриманқул, яъне ба забони тоҷикӣ, агар сарф карда бошанд, муродашон истифода бошад, масалан хона харидан мақсадашон зиндагӣ кардан бошад, закот нест. Агар мақсадашон фурӯхтани он мол дар вақте ки қимат мешавад бошад, қавли саҳеҳ ҳамин ки вақте ки фурӯхтан як маротиба закот медиҳанд. Агар масалан шахсе ки як замини калон ё як хонаи калонро харидааст, дигар мол надорад, бигузор қиматаш масалан 500 000 аст ё 100 000 аст, вақте ки фурӯхт як бор закот медиҳад. Баъзе уламо ҳар сол мегӯянд, лекин дар ин камтар ба соҳиби мол зулм мешавад. Як маротиба закот медиҳад вақте ки фурӯхт. Аммо он одаме ки тиҷораташ бо ҳамин аст, шабу рӯз мефурӯшад, ӯ ҳар сола, ҳар сол тамоми молҳое ки барои тиҷорат пешниҳод кардааст, ҳамаша миқдораша ба нархи фурӯш ҳисоб мекунад ва закот мебарорад. Яъне ки агар як хона дошта бошад ва он хонаро чуноне ки гуфтем гирифта мондааст, яъне ки хонае ки дар оянда барои фурӯш аст, ба дар оянда барои фурӯш бошад, фурӯхт закот медиҳад як маротиба. Яъне нафурӯхт закот намедиҳад. Нафурӯхт закот намедиҳад. Лекин агар бо мақсади барои фарзандонаш туҳфа кардан ё барои зиндагӣ бошад, закот нест. Хеле хуб. Ва як нафари дигар савол доданд, ки агар мо миқдори пуламонро намедонем чӣ қадар аст, чӣ гуна закот диҳем? Чӣ хел намедонанд, ҳисоб кунанд. Агар миқдорашро надонанд, як рӯз аз савдо мағозаро маҳкам мекунанд, аз саҳарӣ то бегоҳӣ ҳисоб мекунанд. Агар гӯянд ки дар як рӯз моли маро ҳисоб карда намешавад, гӯн 2 рӯз ё як ҳафта ё як моҳ пурра ҳисоб мекунанд. Ҳатто дар ҳадисҳо омадааст ки чӣ хеле ки ду шахси ҳарис, ду шахси чашмгурусна агар моли ҳамдигарро шарикӣ бошад ва тақсим мекарда бошанд, чӣ хеле ки ҳар як намаку гӯгирдро ҳисоб мекунанд, шахсони чашмгурусна, шахсони бахил чӣ хел тақсим мекунанд, ана ҳамон хел закотро тақсим кунанд гуфтанд. Чунки моли камбағал аст, бепарвоӣ накунанд, дона ба дона, тин ба тин ҳисоб кунанд. Дар як сол як маротиба инсон бояд Яъне ки моли худро бардорад, чӣ қадар мол дар склад дорад, чӣ қадар пули нақд дорад, чӣ қадар молаш дар дасти мардум аст, ҳамааш ҳисоб мекунад ва дар баъд аз ҳамаш 2.5% онро закот мебарорад. Агар каме зиёдатӣ карда диҳад чӣ домулло, масалан миқдори пулро намедонад ва тақрибан медонад ки масалан 1 миллион аст. Тақрибан 1 миллион бошад, 1 миллиону 100 ҳазор ҳисоб кунад хуб аст. Яъне ки мешавад ин гуна нисбат ба оне ки ҳамаи пулҳоро ҳисоб кунад ва як рӯз мағозаашро маҳкам кунад. Мақсад шояд хато кунад. Шояд масалан барномаҳое ҳаст монанди барномаи 1С. Ӯ ҳар чизе ки дар муставдаи шумо, дар склади шумо аст, нишон медиҳад. Дар склади ту ба $100,000 пул аст мегӯяд масалан. Лекин вақте ки склада мекоед ба $50,000 пул аст. Ӯ хато мекунад, дуздӣ ҳаст масалан. Барои ҳамин беҳтараш ҳисобу китоб кунад. Хеле хуб, инҷо савол доданд дар бораи қарздор. Ин бисёр ҳар сол ҳам мешавад ана ҳамин савол, ба ҳамин монанд савол. Як бори дигар. Устоди азиз, як кас аз ман қарздор аст, вале доданаш номаълум. Метиҳам мегӯяду, лекин кай метиҳад номаълум аст. Оё аз ҳамон маблағ закот диҳам? Не, аз он маблағ, масалан баъзе инсонҳо, на фақат як нафар, ин хел инсонҳо то 1000 нафара доранд. Ҳатто баъзеш рақамҳош нав шудагӣ, дигар 2 сол аст ин одама надидааст масалан. Одамҳое ки тақрибан 90%, 80%, 100% ҳамин одам пула наметиҳад. Инҳоя ба як дафтари алоҳида мекӯчонед. Чанд миқдор пул шуд масалан, ба як дафтари алоҳида мебинед, ҳукми ин молҳо ба ҳукми мафқуд аст, гӯё гум шудааст ин пул. Чун вуҷудуҳу каадамиҳи мегӯяд арабо, будани ин молҳо монанди набуданаш, гӯё ки нест. Барои ҳамин ҳисобу китобашро алоҳида мекунед. Кай агар ҳаминҳо доданд, як маротиба закот медиҳед. Масалан як одам 100,000 пула оварда дод қарзаша, 10 сол ин ҷониб намедод. Ҳамин сол Аллоҳ таоло инсоф дод, ё ин ки инсоф дошту мол надошт, оварда дод, аз ҳамин 100,000 2,500 закотша мебарорад. Як намедонам, шояд бо шумо суҳбат карда бошам. Домло, гуфта буданд ки ё ин ки аз қарздор медиҳад, ё ин ки ҳамон нафаре ки пулро қарз додааст вай медиҳад. То чӣ андоза ин ҷо дорад? Ин дар сурате ки масалан як одам аз шумо барои тиҷораташ қарз гирифт $10,000 масалан. Ин $10,000 закоташ ё шумо ё он кас бояд диҳед. Ин дигар чиз аст. Он қарз гирифтааст, дигар несту нобуд шудааст, ё наметиҳад, ё дода наметавонад, ба муфлис шудааст, банкрот шудааст, яъне ки нест он пул. Ӯ дигар масъала аст. Нест. Барои ҳамин қавли саҳеҳу одилтарин қавл ин аст ки вақте ки пула баргардон, як маротиба аз ҳамон маблағи ба даст омада закот дода мешавад. Аммо моле ки шумо ба қарз додед ба як одам, баъди 2 моҳ бояд гашта диҳад, аз вай закот медиҳед. Вай ҳисоб кунед, вай дар пули шумо ҳисоб мешавад. Агар 100% боварӣ доред ки ҳамон одам медиҳад, ё 80% боварӣ доред ки ҳамон одам медиҳад, аз вай закот медиҳед. Хеле хуб, ва ман фикр мекунам ки мо боз бармегардем, чун мавзӯъ мавзӯи васеъ аст. Саҳарӣ наздик шуд дар ҷои мо. Дар охир домло, ман инҷо мебинам ки чати мо бениҳоят фаъол аст ва яке аз тамошобини мо, биёед номашонҳо нагирем, аммо инҷо навишта карданд ки 6 сол мешавад ки хуб бо баъзе корҳое ки ҳаром аст, яъне бо рибо пул кор мекунанд ва худашон бо худашонро гуфтанд ки Худо маро бубахшад. Панду насиҳати шумо ба ин бародари мо чист ва чӣ гуфтанӣ доред шумо? Чун фақат бо ана ҳамин роҳ маблағ кор мекунанд, аммо алҳамдулиллаҳ барномаҳои моро тамошо мекунанд, гӯш мекунанд. Насиҳати шумо. Рибо яке аз бузургтарин гуноҳҳо ҳаст. 7 гуноҳи кабира ҳаст, яке онҳо рибо ҳаст. Ва Аллоҳ таоло гуфт ки касе ки агар аз рибохӯрӣ боз наистад, ҷанг эълон кунад бо Аллоҳ, яъне ба ҷанг омодагии хешро бубинад. Ва касе ки бо Аллоҳ таоло ҷанг эълон кунад, аниқ ки мағлуб мешавад. Ҷанг кунад, мағлуб мешавад. Бинобар ин ин бисёр услуби Вазнин аст, таҳаддӣ аст ва банда намедонад, ки кай вафот мекунад. Шояд имшаб вафот мекунад, шояд саҳар вафот мекунад. Ҳамаи ин маблағҳо фардо азоби алим мешавад барояш, азоби аламовар мешавад. Ин маблағҳо дар дӯши дигарон мемонад, лекин гуноҳро ин гирифтааст. Барои ҳамин инсон як сум дошта бошад ва моли ҳалол дошта бошад, як бурида нон дошта бошад ва аз роҳи ҳалол бошад. Қонеъ. Бинобар ин Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки беҳтарин неъмате ки ба банда дода шудааст, ин қаноат аст. Ба як бурида нон қаноат карда тавонад. Аз ҳаром агар шумо боз истед, Аллоҳи таъоло ивази нек медиҳад. Молатон ҳам зиёд мешавад ва аз роҳи ҳалол мешавад. Шумо агар 1 миллион пули ҳаром дошта бошед, шумо аз вай агар халосӣ ҷӯед, аз рибо боз истед, Аллоҳи таъоло 10 миллион медиҳад, яъне зиёда аз ин бо ҳалол аст. Ман тарака шайъан лиллаҳ аввадаҳуллоҳу хайран минҳу. Касе ба хотири Аллоҳ як кореро тарк кунад, Аллоҳи таъоло ивази нек медиҳад. Бинобар ин аз ҳозир тавба кунед ва аз рибо хӯрдан ва рибо додан боз истода, моли аслии худро аз моли рибо ҷудо кунед ва моли риборо хайр кунед ва аз он соф шавед ва бо моли поке ки доред бо он тиҷорати нав шурӯъ кунед, бо моли ҳалол. Бо тиҷорат. Ба онҳое ки фикр мекунанд, ки танҳо корфармояшон ризқашонро медиҳад, шумо чӣ насиҳат мекунед? Ризқ дар Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло аст. Ва ма мин даббатин фил арзи илла алаллоҳи ризқуҳа. Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло мегӯяд, ки ягон чорпое нест дар рӯи замин, магар ризқи вай бар зиммаи Аллоҳ аст. Ҳазрати Сулаймон алайҳиссалоту вассалом як мулке дода шуданд, ки касе дода нашуда буд ва то қиёмат дода ҳам намешавад. Рабби ҳабли ва ҳабли мулкан ла янбағӣ ли аҳадин мин баъдӣ. Барои ман мулке ато кун, ки баъди ман ба касе надода бошад. Аллоҳ таъоло шамолро мусаххар кард ва уллимна мантиқат тайр, бо паррандаҳои бо ҳайвонотҳо нутқи онҳоро дода шуданд. Ҷинҳо дар итоати эшон буд. Мулке ки Сулаймон алайҳиссалоту вассалом дода шуданд, касе дода нашуд. Лекин як ривоят аст, ки як рӯз хостанд, ки тамоми махлуқотро Сулаймон алайҳиссалом ризқ диҳанд, фақат ба як рӯз. Ва то нисфи рӯз нашуда тамоми моҳиҳои баҳр аз об баромада овоз мебароварданд аз гуруснагӣ. Бубинед, замин аз 4 1 ҳиссаи замин аст, кураи замин аз 3 ҳиссааш об аст ва дар дохили об чӣ қадар ҳайвонҳо, моҳиҳо ҳаст, ки ҳамаи ризқи онҳоро Аллоҳ таъоло медиҳад. Агар як миллиардери дунё агар як хӯроки саҳарӣ ба тамоми ҳамин 8 миллиард одам агар диҳад, маблағаш тамом мешавад. Як хӯроки саҳарӣ фақат маблағаш тамом мешавад. Аллоҳ на фақат инсонҳо, ҷинҳо ва он махлуқотҳое ки дар осмон аст, монанди паррандаҳо, ва дар зери замин аст, дар об аст, ҳамаи онҳоро Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло ризқ медиҳад. Ва аз рӯзе ки замину осмонро офаридааст то имрӯз чӣ қадар хайрот кард Аллоҳ таъоло. Бинобар то қиёмат чӣ қадар хайр мекунад. Яъне бояд ки инсон яқин дошта бошад, ки ризқашро Аллоҳ таъоло медиҳад ва бале, розиқ, раззоқ аст, ризқдиҳанда ва бисёр ризқдиҳанда аст. Ба ин сифати Аллоҳ таъоло, ба ин номи Аллоҳ таъоло бандаи мӯмин имон дошта бошад. Бале, ва дуо мекунем, ки мову он бародароне ки инҷо ин лаҳзаҳо моро тамошо мекунанд, Аллоҳ дар паноҳаш нигаҳ дорад аз он пулҳои ҳароме ки ба воситаи он пул кор мекунанд ва бисёриаш баъзе чизҳо, хуб, аксар он бозиҳо ва он рибоҳое ки инҷо навишта мекунанд, шояд аҳли илм ҳам бохабар набошанд ва инро бояд омӯхт ва баъд аз он ҷавоб мегӯянд. Иншоаллоҳ, як дақиқа як масъаларо баён мекунем. Ба шахсиятҳое ки ба 8 гурӯҳ дохил мешаванд, фақир ҳастанд, мискин ҳастанд ё қарздор ҳастанд, лекин ба онҳо закот дода намешавад. Инҳо ки аст? Падарҳо ва бобоҳо ва модарҳо ва модаркалонҳо. Яъне инсони закотдиҳанда закоташро ба падараш намедиҳад, агарчи фақир бошад, ба бобокалонаш. Ва инчунин ба фарзандаш ва ба фарзандони фарзандонаш, набираҳои абираҳош закот намедиҳад. Инчунин ба як зане закот дода намешавад, ки шавҳар дорад, шавҳараш яъне ки гирандаи закот нест, шахси беҳоҷат аст ва шавҳараш ба ҳамсараш нафақа мекунад. Нафақаи зан аслан бар зиммаи шавҳар аст ва ин зан ҳеҷ чиз надорад. Вале ин зан мешавад гуфт фақир, мешавад гуфт мискин. Худаш шахсан ҳамин зан ҳеҷ чизе надорад, лекин шавҳараш барои нафақа мекунад. Мо ба ин зан закот намедиҳем. Ва инчунин инсон ба зани худаш ҳам закот намедиҳад, барои он ки нафақаи вай бар зиммаи худи инсон аст. Ин як навъи гурехтан аз закот аст. Ин зани ман фақир аст, чизе надорад, мискин аст, ин на даромад дорад, на баромад дорад, вале даромад надорад, ба ҳамсараш закот намедиҳад. Яъне агарчи инҳо фақир бошанд, мискин бошанд, нафақаи инҳо бар зиммаи дигар шахс аст, бинобар ин ба инҳо закот дода намешавад. Валлоҳу аълам. Ва саллаллоҳу ва саллам ала набийина. Домулло, як дақиқаи дигар, шумо чанд қабил наздикҳоро гуфта гузаштед ва масалан агар шахси наздик апаву хоҳар бошад ё додар бошад ва қарздор бошад, масалан аз бародараш, ба хоҳару қарзаш, не, савол ин хел ки қарзашро соф карда метавонад ба ҷои яъне закоташ, агар ин наздик аст, яъне ки апаву хоҳару додар бошад, масалан қарз дода бошад худаш, яке аз додараш қарз додааст барои апааш ё ин ки барои бародари дигараш ва он қарзро метавонам ки закот гуфта соф кунам, савол додам. Ин дар назди ҷумҳури уламо ҷоиз нест, яъне бахшидани қарз ба закот. Масалан шумо аз ман қарздор ҳастед, ман мегӯям ки ҳамон қарзро бахшидан ба закот дар назди аксари уламо ҷоиз нест, барои он ки як навъи гурехтан аз закот аст ва як навъи соф шудан аз ҳамин хел қарздорое ки пула намедиҳанд. Барои ин Аллоҳ таоло мукофоти алоҳида эълон кардааст. Лекин ягон ҳодисаи айн бошад, инсон метавонад аз ягон аҳли илм фатво пурсад. Яъне ки хоҳару додар ба мисли падару бобою дохил намешавад, модару дохил намешавад. Барои онҳо марҳамат, ин закоти ман аз хоҳарам бигир ё бародарам бигир гуфта закот дода мешавад, лекин падар ба фарзандош дода наметавонад ва фарзанд ҳам ба падараш наметавонад. Фаҳмо шуд. Домулло, ташаккури зиёд мегӯям барои шумо ва иншааллоҳ боз рӯзҳои наздик дар барномаҳои дигар бо шумо вомехӯрем. Ва тамошобинони гиромӣ, онҳое ки ин лаҳзаҳо саволҳои худатонро ба мо додед, аз шумо узр маъзарат мехоҳем, ки ба ҳамаи саволҳои шумо шояд ҷавоб гуфта натавонистем. Хуб, иншааллоҳ мо боз бармегардем рӯзҳои наздик, тамошобинони азиз, ва саволҳои худатонро пешакӣ мо эълон мекунем, дар кадом мавзӯъ мешавад, ва пешакӣ иншааллоҳ шумо саволҳои худатонро навишта мекунед дар чати мо ё ин ки дар WhatsApp ё Telegram ки мо эълон кардаем, дар он навишта мекунед. Иншааллоҳ ба баъзе аз онҳо ҷавоб хоҳем гуфт. Ташаккури зиёд мегӯям барои ҳар яки шумо ки моро, барномаи моро ҳамроҳӣ кардед. Бо шабакаи Қуръон дастуромали инсон бошед. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ва агар худ намедонед, аз аҳли илм бипурсед. Аз ин оят чунин қоида бармеояд, ки агар инсон чизеро аз масоили динӣ нафаҳмад, бояд аз олимони собитқадам дар илм бипурсад. Тафсири Саъдӣ.